ассалому алайкум дӯстони арҷуманд, мухлисон ва ҳаводорони шабакаи варзиш. Шуморо даъват мекунем ба тамошои чемпионати Тоҷикистон оид ба бокс дар соли 2025 ки шаҳри Хуҷанди Бостонӣ ин мусобиқотро мизбонӣ мекунад. Албатта чемпионатҳо яке аз мусобиқоти бонуфуз дар дохили Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва барои роҳ ёфтан ба мусобиқоти байналмилалӣ маҳз чемпионат беҳтаринҳоро муайян мекунад. ҳоло шурӯъ мекунем аз вазни 80 килограмм ки Некроз Салимов бар муқобили Абдумалик Болтаев дар марҳилаи нимниҳоӣ бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. хуб, аз кунҷи сурх ин дар экранҳои мову шумо аст Некроз Салимов ва ҳарифаш аз кунҷи кабуд Абдумалик Болтаев. баъд аз чанд лаҳза ба рақобат мепардозанд. Мирзо Шамсиев ҳам албатта инҷо барои Абдумалик Болтаев мураббигӣ мекунад. хуб, ҳама чиз омадааст. довари марказ ҳам ҳамон тартибро мефаҳмонад ва бо адои эҳтиром ба ҳамдигар нерӯсанҷӣ оғоз мегардад. хуб, амри доварро интизор ҳастем. ҳама омадааст, рафтем. хуб, раунди аввалро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна сурат мегирад. Болтаев нахуст шуда зарбаи рост бо дасти рост мустақиман зарба мезанад ва дар аввали рақобат дарҳол бо дасти чап аз паҳлӯ ҳам Некроз ҳам як ҷавоби сазовор дод, вале бубинем зарбаҳои Абдумалик Болтаев ҳам бештару хубтар ба назар мерасанд, вале як зарбаи дигар аз тарафи Некроз бар ҳадаф расид. ҳарду ҳам Абдумалик ва ҳам Некроз Салимов таҷрибадидаи мусобиқоти бонуфуз ҳастанд ва натиҷаҳои мухталифро ҳам ба даст овардан аз мусобиқоти сатҳи гуногун ва акнун дар рӯбарӯи ҳамдигар қарор гирифтан ҳам ин барои ҳарду фикр мекунам мушкилтар аст ҷиҳати пирӯз гардидан. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба зарбаҳо. ҳолати клинч ё ҳамон часпиш ба миён омад ва боз рақобат идома мекунад. бубинем Некроз бештар ҷеб ё ҳамон зарбаҳои рост мустақиман зарба мезанад, вале таваҷҷӯҳи Абдумалик ба зарбаҳои аз тарафи зарбаҳои канорӣ равона мегардад. ва бисёр зарбаи олӣ бо дасти чап аз ҷониби Болтаев. ду маротибаи дигар бубинем мустақиман ҷеб ишора мекунад ва мустақиман зарба мезанад. ҳолати клинч ё ҳам часпиш ба миён омад. хуб, чун таваҷҷӯҳ кардем дар дақиқаҳои аввал нерӯсанҷӣ ҳам бисёр босурат шурӯъ шуд, вале бубинем бо оҳистагӣ акнун кам хастагӣ ҳам дида мешавад. варзишгарон якдигарро ба оғӯш мегиранд. инро ҳам довари марказ ишора кард ки бештар бо ҳам дар нафтанд, яъне часпиш ба миён наояд. вайяй, ҳарду ҳам бубинем навбат ба навбат чӣ гуна зарбаҳои олӣ иҷро мекунанд. зарбаҳои ҳук аз ҷониби Некроз Салимов бештар дида мешавад. вай, навбат мустақиман бо дасти рост зарба мезанад. бубинем ҳар зарбае ки аз ҷониби ин муштзанҳо ё ки боксчиён зада мешавад қариб ки ҳадафрас ҳастанд. зарбаҳои ҳавоӣ дар маҷмӯъ дида намешавад. ҳолати клинч ба миён омад ва боз ҳам аммо ин навбат бенатиҷа бу зарбаҳо. хуб, раунди аввал ба итмом расид ва акнун мураббиён ҳам дар ин лаҳзаи танаффус ва варзишгарон тавсия медиҳанд ва ҳамзамон якам истироҳат ҳам мекунанд. албатта тавсияҳои мураббӣ хеле муҳим аст.
барои боксчиён воқеан ҳам бисёр саривақтӣ аст ки дар чемпионати тоҷикистон тавонанд натиҷаҳои хубтару беҳтарро ба даст бигиёранд, чаро ки тақдири рафтан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ бештар аз чемпионатҳо сарчашма мегирад. хуб, бо раунди дуюм ҳам оғоз мегардад ва дар ҳол ба мисли раунди аввал болтаев, абдумалик болтаев бештар кӯшиш мекунад ки дар ҳуҷум бошад. Бо дасти чап чӣ гуна зарбаи хеле хуб равона кард болтаев ва ин навбат ҳам бисёр ҳадафмандона, ҳадафрас зарба мезанад. абдумалик болтаев аз паҳлӯ зарба мезанад. ва некрӯз ҳам таваҷҷӯҳаш ба зарбаҳои аз самти паҳлӯ ё ҳамон ҳук мегӯем. хеле муҳим аст албатта бо пойҳо ҳаракат кардан ва мавқеи хубтарро пайдо кардан ҷиҳати зарбаҳои ҳадафрас. бештар бубинем чӣ гуна дифоъҳои хуб дорад Некрӯз Салимов ва як зарбаҳоро ҳам равон мекунад бар ҷониби ҳариф. ҳолати клинч ба миён омад. ин равандро ҳам довар албатта фаҳмонид. ба варзишгарон бо дасти чап аз самти аз паҳлӯ зарба мезанад ва чӣ гуна бо дасти рост зарбаи хеле олӣ. аммо ин ҳолат на накдаун ҳаст ё на? довар ҳисоб намекунад. На, довар ҳисоб намекунад. ин афтиши фикр мекунам ба хотири зарбаи Некрӯз Салимов набуд. пои Абдумалик Болтаев фикр мекунам лағжид ҳангоми зарба задан ва ӯ ба замин афтод. боз ҳолати часпиш, аммо зарбаҳои мамнӯъро истифода кардан. инро ҳам довар ишора мекунад ба Абдумалик Болтаев ки дар пушти сар зарба задан мамнӯъ аст. акнун бо истаги рақобат ҳам маҷрои дигар касб мекунад ва доварам ба Некрӯз ишора мекунад ки бояд сарашро аз ҳад зиёд хам накунад. ҳолати клинч ба миён омад. ва инҷо довар ишора мекунад. барости мо ишораи ӯро надидем. гумон мекунам имтиёзи ҳардуро кам кард ба хотири ғайриқоида амал карданашон. имтиёзҳои гирифтае ки буд, намедонам ишораи довар чанд имтиёз, як ё ду имтиёз кам карда шуд. хуб, раунди дуюм ҳам акнун ба поён мерасад. ё бештар чун аз он қарори доварон ки дар ҳар раунд боғгузорӣ мекунанд, чунин ба назар расид ки бештари холҳо бар ҷониби Некрӯз Салимов аст. вале Абдумалик Болтаев ҳам хуб дурахшида истодааст. зарбаҳои бисёр ҳам нишонрас иҷро мекунад. албатта садои мураббӣ хуб Некрӯз ба гӯш мерасад ки ба самти чап бештар таваҷҷӯҳ кун
ва муваффақ шудан бисёр наздик мешавад. акнун бо дасти чап аз паҳлу бисёрам зарбаи мустаҳкам мезанад Некрус, вале ҷавоби Абдумалик Болтаев ҳам хуб аст ҳангоми иҷрои зарбаҳо ва ҳолати часпиш ба миён меояд ва мустақиман зарба мезанад. кросс зарба аз ҷониби Болтаев. вой ҳам худ зарба мезанад, ҳам ба рӯяш зарба мехӯрад. дасти чап зарбаҳои пайдар ҳам дар ҳолати охир бубинем чӣ гуна мустақиман ҳам аз паҳлу ва мустақиман зарба задани ҳарду ин боксчиён ба хубӣ дида мешавад. бештар таваҷҷӯҳи Некрус бо дасти чап ва аз паҳлу зарба задан аст, вале акнун ҳолати клинч ба миён омад. ин албатта раунди ҳалкунанда аст, бисёр рақобат ҳасостар мешавад, чун яке ба марҳилаи ниҳоӣ меравад ва дигаре сазовори ҷои сеюм хоҳад шуд, мақоми сеюм. хастагӣ ҳам албатта дар қиёфаи ҳарду дида мешавад, вале муҳимтар инҷо роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ аст. як зарбаи дигар аз ҷониби Некрус Салимов. мустақиман зарба мезанад кросс. хеле барости рақобати арзанда ва талош барои роҳ ёфтан ба даври финалӣ бидуни фосила, бидуни дурӣ ҷустан аз ҳамдигар. ин мушзанҳо чӣ гуна зебо ҳаракат мекунанд, зарбаҳо пайҳам ҳаст ва ана ин ҳолат акнун ғайриқоида аст. мустақиман зарбаи Абдумалик Болтаев ба ҳадаф намерасад, вале зарбаҳои охири Некрус Салимов бештар дида мешаванд. хуб, вақтам ба анҷом мерасад. раунди сеюм, чун гуфтем раунди ҳалкунанда барои ҳарду ин боксчиён. хуб, қарори ниҳоии доваронро баъд аз чанд лаҳза мо хоҳем дид. барости ҳарду ҳам хеле дар иҷрои зарбаҳо хуб буданд. нишонрас буд зарбаҳо, вале мо ва дар ин рақобат Некрус Салимов даст боло мегардад ва ӯро ашо ба марҳилаи ниҳоӣ ҳанвор мекунад. Абдумалик Болтаев бошад ба гирифтани нишони биринҷи вазни то 80 килограмм мушарраф мегардад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолатҳои такрорӣ ки чӣ гуна зарбаҳо равона гардиданд. Каримов Парвиз, Кунҷи, Сурхи майдон. хуб, таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобати марҳилаи нимниҳоӣ вазни 86 килограмм. Парвез Каримов аз Кунҷи Сурх ба назди ринг меояд. баъд аз чанд лаҳза ҳарифашро ҳам албатта исмашро барои шумо хоҳем гуфт. хуб, Ҷовид Маҳмадов ҳарифи Парвез Каримов дар ин рақобат хоҳад буд аз Кунҷи
кабуд. дар даври аввал парвиз каримов озод буд, вале ҷовид маҳмадов тавонист Кунҷи сурхи майдон. руслан Парвиз. Кунҷи Федорин майдон. Маҳмадов ро Ҷовид. шикаст бидиҳад. хуб, акнун таваҷҷӯҳ мекунем мо ба ҷараёни ин рақобат, чун анъана довар албатта ишора мекунад ба он зарбаҳое ки мамнун аст ва рафти дурусти қуввоозмоӣ. ҳарду ба кунҷи худ равона мегарданд ва бо садои бонги довар ин рақобат оғоз мегардад. Вай, аввалин зарба бо дасти чап бисёр ҳам устуворона аз ҷониби ҷовид маҳмадов ба самар расонида шуд. анакнун нисбат ба рақобати некруз ва абдумалик ин нерӯсанҷӣ фикр мекунам каме бо эҳтиёт ва фосила гирифтан шурӯъ мешавад. аз дур истода бо дастони дароз мехоҳад зарба занад парвиз каримов. бо дасти чап ишора мекунад мустақиман. бубинем, мустақиман албатта зарба задан мехоҳад парвиз, вале ҷовид маҳмадов худро канор мегирад. ҷеб ишораи парвиз. бибинем як ба ҳуҷум мегузаранд ҳарду, вале бештар дифоъ мекунад ҷовид маҳмадов. зарбаҳои қадди баланди парвиз каримов ва дастони дароз ба ӯ бисёр кӯмаки хуб мекунанд. бубинем, аз дур истода зарба равон мекунад. навбат кросс бо ҳамон қисми бадани худ ба фишор ба пеш меравад парвиз каримов. ҳама чиз мо қаблан ишора кардем ки аз чемпионатҳо шурӯъ мешавад ва инҷо пеш аз муҳлат мураббии ҷовид маҳмадов аллакай ишора мекунад ки дигар рақобат идома накунад, чун ӯ ба хубӣ пайхас кард ки шогирдаш дастпарвараш аллакай наметавонад ки то ба охир истодагарӣ кунад бар муқобили парвиз каримов. ва ҳамин тавр аз кунҷи сурх парвиз каримов дар вазни 86 килограмм пирӯзиро ба даст овард ва ба марҳилаи ниҳоӣ роҳи худро ҳамвор кард. ҷафоев Наврӯз, кунҷи сурхи майдон. вазни 92 килограмм оғоз мегардад. Наврӯз Ҷафоев аз кунҷи сурх ба рӯи майдон ворид шуд. инам баҳодур боев, намояндаи хатлон 1 аз кунҷи кабуд ба майдон мебарояд. Наврӯз Ҷафоев намояндаи вилояти Суғд аст ва ин баҳодур боев аст. марҳилаи чаҳори нимниҳоӣ аст ки ҳарду ин мушзанҳо боксчиён хуб, ва ҳамин тарбори дигар ин ҷуфтро барои шумо муаррифӣ мекунем. Наврӯз Ҷафоев аз вилояти Суғд аз кунҷи сурх рақобат мекунад бо либосҳои сурх ва ҳарифаш Баҳодур Боев аз кунҷи кабуд бо либосҳои
кабуд намояндаи хатлон 1 рақобат оғоз мегардад. албатта намояндагони вилояти суғд дар риштаи бокс бисёр ҳам пешрафта ҳастанд, ҳунари шоиста нишон медиҳанд, чемпиони ҷавонони наврасон ва чемпиони калонсолон. Ва ҳоло мебинем ки мактаби бокси вилояти суғд инноват ҳам бар муқобили дастпарварони вилояти хатлон чӣ гуна ҳунар нamo мекунанд. зарбаҳои аввал ва ҳолати клинч ҳам як лаҳза ба миён омад ва ҳук ишора мекунад намояндаи хатлон, вале зарбаро ҳам ба самар нарасонид. зарбаи мустақил ва як зарбаи дигар аз паҳлӯ аз ҷониби Баҳодурбоев. дифоъ мекунад Наврӯз Ҷафоев, вале дар ҳаракат аст. ишора, зарба ва бубинем ду зарба аз паҳлӯ бо дасти чап аз ҷониби Наврӯз Ҷафоев ки бо либосҳои сурх ва дастпӯшҳои сурх ҳунарнамоӣ мекунад. зарбаҳо бисёр мустаҳкам ҳастанд ва бори сеюм инҷо ба ҳариф имкон медиҳад ки зарба занад. Баҳодурбоев ва як зарбаи дигар аперкот аз ҷониби Наврӯз Ҷафоев. ҳолати клинч ба миён омад. ду маротибаи дигар маълум аст ки ба самти чап бештар таваҷҷӯҳ дорад Наврӯз Ҷафоев. ҷавоби Баҳодурбоев чандон хуб набуд. зарбаҳояш ба ҳадаф нарасиданд ду маротиба ва боз ҳолати часпиш ҳам ба миён омад. албатта хеле муҳим аст бо пойҳо бозӣ кардан, ба ҳар самт ҳаракат кардан ва як зарбаҳоро иҷро намудан. ин метавонад ки як фанди ҳариф ҳам бошад. зарба аз паҳлӯ, кросс аз ҷониби Наврӯз Ҷафоев ва раунди аввал ба анҷом мерасад. фикр мекунам ба пуррагӣ Наврӯз Ҷафоев дар ин раунд бартарӣ хеле зиёд дошт. бале, чун ба назар мерасад 10-10-10-10. акнун барои Баҳодурбоев намояндаи хатлон 1 қисмати дуюми ё раунди дуюми ин рақобат бояд каме бо фишор шурӯъ шавад, чунки дар раунди аввал пурра зарбаҳои Наврӯз Ҷафоев ҳадафрас буданд. ба қисмати шиками ҳариф як зарба зад. анакунун ин навбат зарбаи задаи Баҳодурбоев ба ҳадаф расид, вале ҷавоби сазовор медиҳад. бо дасти чап ду-се маротиба аперкот аз поён ва ҳолати нокдаунро ба миён меорад Наврӯз Ҷафоев. ҳарифро чӣ гуна сарнагун кард дар ҳамин ҳолат ва иҷоза медиҳад ё на иҷоза намедиҳад довари рӯи ринг Акмал. ва ҳамин тавр Наврӯз Ҷафоев дар ин рақобат пирӯзиро ба даст меорад. бибинем чӣ гуна воқеан зарбаҳои хеле олӣ ва ҳадафрас аз ҷаноби Наврӯз Ҷафоев. ба ринг даъват карда мешаванд дар ҷуфти 22 дар вазни то 92 килограмм Комилов Фазлиддин
кунҷи субҳи майдон. خب با مرحله نیم نهایی وزن 92 کیلوگرم باز توجه میکنیم. فضلالدین کامیلوف از دسته خطلاندو از کنج سرخ به میدان می آید. حریفی او بوکسچی شهر دوشنبه که بعد از چند لحظه به میدان وارد می شود بختیار خالف است. بختیار خالف دوان به میدان وارد می شود. البته این جفتایی که یک حالا ما برای شما شرح میدیم اکثری آنها در مسابقه‌های سطحی بین المللی دستاورد یا نتیجه ارزنده هم ندارند. اما در چمپیونات تاجیکستان البته جهت رقابت پذیر بودن باید شماره اشتراکچیان هم بیشتر باشد. خورشید عبداللهیف داوری کунҷи субҳи майдон қобилов фазлиддин. رقابت است. فضلالدین قابیلوف کنج سرخ، کامیلوف کنج سرخ از خطلان نماینده دوشنبه از کنج کبود با دست پوشک های کبود رقابت را آغاز کردند. وزن تا 92 کیلوگرم شروع میکنیم. دستان بالا رقابت را خیلی خوب شروع میکند فضلالدین کامیلوف. بسیار آرامانه است بختیار خالف، اما دستان درازش شاید در این رقابت برایش کمک کند. مستقیما ضربه میزند. الان با دست چپ یک ضربه هم داشت بختیار خالف از کنج کبود. وای با دست چپ بسیار ضربه استوار و حالت نکداون رو به میان میارد اینجا بختیار خالف و داور هم میشمارد تا 10 و اشاره میکند اینجا فضلالدین کامیلوف که خوب است، اما اگر همین گونه ضربه های هدف رسی بختیار خالف باشد فکر میکنم تا به آخر مبارزه بردن نمیتواند فضلالدین کامیلوف. ببینیم تاب خورده با پایهایش حرکت همون رقص کرده ضربه میزند بختیار خالف. با قسمت شکم ضربه با دست چپ و مستقیما ضربه بسیار استوار از جانب بختیار خالف و دو مرتبه دیگر مستقیما ضربه ها پای هم روانه میگردد. جیب و با دست چپ این نوبت هم حالت نکداون رو به میان میارد بختیار خالف. تمام. داور دیگر اجازه نمیدهد و فضلالدین کامیلوف که دروسنجی را تا با آخر ادامه دهد. همین طور پیش از مهلت بختیار خالف با ضربه های بسیار هم هدف رس نشان رس توانست که پیروزی را مال خود کند. از کنج کبود بختیار خالف نماینده شهر دوشنبه راهش را به مرحله نهایی در وزن 90 تا 92 کیلوگرم هموار کرد. ببینیم چگونه واقعا زیبا حرکت کرد. Boltayev Davlat کунҷи субҳи майдон. اکنون چهره اساسی بوکس میهن دولت بولتاєв در وزن جمعی 92 کیلوگرم با لباسهای سرخ به میدان میبراید. البته دولت بولتاєв برای تمام دوستداران بوکس کشور خیلی آشنا است. نفری که ما بعداً در مورد نتایج نماینده شهر دوشنبه از کنج کبود بر مقابل دولت بولتاєв اندر میدان می شود. چگونه که می دانیم دولت بولتاєv برنده نشان برنجی بازی های المپی، برنده نشان طلای بازی های آسیایی
ва ҳамзамон дастовардҳои бузурги дигарро ҳам ба қайд гирифтааст Давлат Болтаев. Ва акнун фикр мекунам ки дар Тоҷикистон ҳарифи арзанда барои Давлат Болтаев нест. Вале ба ҳар ҳол мо чун мебинем рақиб пайдо шудааст. Давлат Болтаев аз кунҷи сурх, Парвез Ахмедов бошад аз кунҷи кабуд. ҳарду ҳам намояндаи дастаи шаҳри Душанбе ҳастанд. рақобат оғоз мегардад ва ҳарифи Давлат Болтаев бубинем зарбаҳоро пайҳам равон мекунад. Ман фикр мекунам аз ҷарони ҳамин рақобат таваҷҷӯҳ кунед, Давлат зарба намезанад. Якам бубинем ба ҳариф имкон медиҳад, шонс медиҳад ки каме зарбаҳои худро равона кунад. ӯ Давлат намехоҳад ба фикрам ки ба осонӣ зуд ин рақобатро ба поён расонад. ба ҳамин хотир танҳо ҳамо як дифоъ мекунад ва зарбаҳои суст ба самти ҳариф мезанад. Вале чун мебинем Парвез Ахмедов пайваста дар ҳуҷум аст ва бубинем ба монанди оне ки Давлат Болтаев тамрин дорад дар толор як дастонашро дароз мекунад ва аз фишори ҳариф гӯё ки худро хоб ҳамон раунди аввал идома дорад бо фишорҳои Парвез Ахмедов. ҳолати калинҷ ба миён омад ва дар пушти сар зарба задан ҳам мумкин нест. ба ҳамин хотир довар ишора мекунад. акнун ба оҳистагӣ фикр мекунам Давлат Болтаев ҷараёни рақобатро ташаббусро ба даст мегирад. зарбаҳои бештар бо дасти рост ва акнун бо дасти чап мустақиман зарба мезанад Давлат Болтаев ва ин ба қавле як шоу мекунад, як ҷолибият ин мусобиқаро ишора мекунад. Вале зарбаи мамнӯъро иҷро мекунад Давлат Болтаев. аз пушти сари ҳариф зарба зад ва бубинем акнун он малака, касбият ва он ҳунаре ки дорад Давлат Болтаев вобаста ба оне ки ҳарифаш заиф аст дар ин ҷо ба намоиш мегузарад. рақсҳои пой, ҳаракатҳо ба ҳар самт, зарбазаниҳо. ҳатто бубинем рӯи худро маҳкам намекунад ки ҳариф зарба занад, вале аз ҳад зиёд ҳариф пеш меояд ва дар сонияҳои поёнии раунди аввал чанд зарба ҳам равона мекунад Давлат Болтаев. раунди аввал ба анҷом мерасад. ва ин ҷо мураббӣ Парвез Ахмедов ишора мекунад ки кифоя аст, дигар ба шогирдаш иҷозаи рақобат карданро намедиҳад. Чун аллакай маълум аст ки бар муқобили Давлат Болтаев ғайриимкон аст пирӯзӣ ба даст овардан. ҳамин тавр аз кунҷи сурх Давлат Болтаев дар вазни ҷамъи 92 килограмм пирӯзиро ба даст овард ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кард. дар вазни то 50 килограмм байни бонувон Мавзунаи Ахмадҷон. خب ما ба рақобати болувон таваҷҷӯҳ мекунем. дар вазни то 50 килограмм Мавзунаи Аҳмадҷон аз кунҷи сурх намояндаи Хатлон 2 ба майдон ворид мешавад.
ҳарифи мавзуна намояндаи дигари хатлонду Зарина Ҷалолова аст, ки аз кунҷи кабуд ба рақобат хоҳад пардохт. албатта хуб аст ки боисагӣ дар миёни бонувон мавзунаҳои дигар, миҷгонаҳои дигар пайдо мешаванд ва боисагӣ ба майдонҳои бузург роҳ меёбанд. ҳамин тавр мавзунаи Аҳмадҷон аз кунҷи сурх намояндаи хатлонду ва аз кунҷи кабуд Зарина Ҷалолова он ҳам аз дастаи хатлонду аст, ки дар марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 50 килограмми бонувон нерӯсанҷӣ мекунанд. таваҷҷӯҳ мекунем мустақиман зарбаҳои мавзунаи Аҳмадҷон, вале ин шакли рақобат каме фикр мекунам дигартар буд, вале зарбаи задаи Зарина Ҷалолова ҳолати нокдаунро ба миён овард. вале ишора мекунад ки хуб аст, идома дода метавонад. зарба аз паҳлӯ, вале зарбаҳои мустақими Зарина Ҷалолова ҳадафрас ҳастанд. бештар бо дасти чап ишора ва мустақиман зарба мезанад. ҷеб, вале бубинем ҳар зарбае ки ин навбат ҳам фикр мекунам боз ҳарифро ба нокдаун равон мекунад Зарина Ҷалолова. ва тамом. довар дигар рақобатро боз медорад, зеро имкони идома додани нерӯсанҷӣ аз ҷониби мавзунаи Аҳмадҷон ба миён наомад ва ӯ аз марҳилаи нимниҳоӣ шикаст хӯрд. дар чемпионати Тоҷикистон мақоми сеюмро мегирад. Зарина Ҷалолова бошад ва марҳилаи ниҳоӣ ин вазн меравад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин ҳолат. зарбаҳои мустақим чӣ гуна аз ҷониби бонуи кабудпӯш Зарина Ҷалолова равона мегарданд ва ана ҳамин бо дасти рост зарбаи аз паҳлӯзадаи Зарина Ҷалолова ҳарифро сарнагун сохт. довар дохили майдон Шоалиева Шукрона, кунҷи сурхи майдон. хуб, Шукрона Шоалиева намояндаи хатлонду аз кунҷи сурхи майдон бисёр бо як ангезаи қаҳрамонӣ ба ринг наздик мешавад. ва намояндаи дигари дастаи хатлонду Ширмогул Ҳайдарова аз кунҷи кабуд ҳарифи Шукрона Шолаева хоҳад буд. Шоалиева. албатта солҳои қабл чун таваҷҷӯҳ мекардем, духтарон дар риштаи бокс ангушшумор буданд. бештар исми Мавзуна Чорева, Миҷгона Самадова, Шоира Зулханаева ва Сумая Қосимова ва дигар бонувон буданд. аммо боисагӣ чун мебинем шумораи хеле духтарони наврас ҷавон ба риштаи бокс ро оварданд. ҳатто дар мусобиқаҳои байналмилалӣ натиҷа гирифта истоданд. албатта дар чемпионатҳо доварон аллакай аз хориҷи кишвар даъват мегарданд. ин бонуе ки айни ҳол доварӣ мекунад аз кишвари Сербия аст, ки рақобати бонувонро дар вазни то 50 килограмм дар марҳилаи нимниҳоӣ ҳакамӣ мекунад. хуб, аз кунҷи сурх бори дигар ёдовар мешавем ки Шукрона Шоалиева аст, аз кунҷи кабуд Ширмогул Ҳайдарова. ҳарду ҳам намояндагони дастаи хатлони як. рақобат оғоз гардид раунди аввал ва зарбаҳоро акнун мо мутаваҷҷеҳ мешавем. каме дар раунди аввал фосила гирифта мешавад ва зарба як ишора ба самти поён аз самти
паҳлу зарбаи хеле хуб аз ҷониби Шукрона Шуалиева. Бонуи сурхпӯш ва бо дасти чап ҳам зарбаи бисёр ҳам хуб равона мекунад мустақиман Шукрона Шуалиева. ва паҳлу бо дасти чап ва бибинем чӣ гуна зарбаҳои ҳадафрас дорад. Кросс бисёр хуб иҷро шуд ва ҳолати нокдаунро ба миён меорад. Зарбаи задаи Шукрона Шуалиева бонуи сурхпӯш ҳарифро ба нокдаун бурд ва ҳисоб мекунад, довар ҳам ишора мекунад ки иҷоза аст барои идомаи рақобат, вале фикр мекунам тамом, чун бисёр зарбаҳои зиёдро ба рӯи худ сар дод ва довар ишора мекунад ки рақобат тамом, дар ҳамин ҷо нуқта гузошта мешавад. Ширмогул Ҳайдарова натавонист ки бар муқобили Шукрона Шуалиева махсусан бар муқобили зарбаҳои ҳадафраси ӯ тоб оварад. Ба ҳамин тавр шикаст хӯрд, мақоми сеюмро ишғол кард. Шукрона Шуалиева дар вазни 50 килограмми бонувон бо либосҳои сурх роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кард. ҳолатҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна зарбаҳо ҳадафрас буданд. довар дохили майдон дар вазни то 54 килограмм байни бонувон Ёқубова Фариза кунҷи сурхи майдон. дар мубориза кунун барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ вазни 54 килограмми бонувон ҷуфти навбатӣ ба майдон ворид мешавад. Фариза Ёқубова намояндаи дастаи Хатлон-2 аз кунҷи сурх ба майдон ворид шуд. Дилдода Асақолова намояндаи шаҳри Душанбе кабудпӯш ба майдон ворид мешавад ва мо мутаваҷҷиҳи рақобати навбатӣ мегардем. خب довари марказ ҳардуро назди худ мехонад, қоидаҳоро ба онҳо боз як бори дигар мефаҳмонад ва рақобат ҳам ба дастчанд лаҳза шурӯъ мегардад. خب аз кунҷи сурх Фариза Ёқубова дастаи Хатлон-2, аз кунҷи кабуд Дилдода Асақолова аз дастаи Душанбе. Фариза акнун дар аввалин расишот чун мебинем зарбаҳои бисёр ҳам ҳадафрас иҷро мекунад. пайваста зарбаҳояш ҳадафрас ҳастанд. бибинем фишори хеле хуби Фариза Ёқубова бо дастпӯшҳои сурх ва мустақиман аз паҳлу зарба мезанад, ба шикам зарба мезанад. пайваста бубинем дар фишор ҳаст Фариза Ёқубова, варзишгаре ки бо либосҳои сурх ҳунарнамоӣ дорад, вале ба ҷуз ҳамон зарбаҳое ки ба нишон намерасанд дигар коре кардан наметавонад. бонуи кабудпӯш Дилдода Асақолова ҳатто хуб дифоъ кардан ҳам барояш муяссар намешавад. зарбаҳои ҳадафрас аз ҷониби Фариза ва мустақиман зарба зад. ин кросс буд. ва аз паҳлу зарбаҳои пайдар ҳам ва боз паҳлу ҳам ба дасти рост ҳам ба дасти чап, чун мебинем хеле зарбаҳои хуб иҷро мекунад Фариза ва ҳолати нокдаунро ба миён меорад.
اینجا فریزا و داور هم چون تا 10 شماره اشاره کرد خودی دلداده که میتواند رقابت را ادامه دهد، ولی ضربه های خیلی زیاد برای خود سر میدهد. قدی پس دارد فریزا، ولی ببینیم چگونه عملهایش زیبا است، حرکتهایش بسیار خوب است و ضربه های نشان را است. و یا این نوبت هم فکر میکنم باز به نکداون روان کرد حریفش رو. این نوبت هم داور اجازه میدهد برای جریان این رقابت یا نه؟ نه دیگر از جانب مربی فکر میکنم اجازه نیست برای دلداده اسقالووا. خب همین طور بانوی سرخپوش فریزا یعقوبова نماینده خطلان 2 در این رقابت پیش از مهلت پیروزی را به دست آورد و راهش را به مرحله نهایی برد. دلداده اسقالووا باشد به گرفتن مدال برنجی مشرف گردید. توجه به همان حالتهایی که از جانب فریزا یعقوبова بود، چگونه سری وقتی و عالی اجرا کرد ضربه ها رو. داور داخل میدان با کنجی کبود دعوت کرده می شود شکرانه سخراب. خب رقابت دیگری مرحله نیم نهایی وزن 54 کیلوگرم بانوان منظور شما میگردد. از کنج سرخ هنگاما ایسویوا نماینده دسته دوشنبه، از کنج کبود شکرانه سهراب نماینده خطلان 2. در عموم اگر ما توجه کنیم به رشد بوکس در تاجیکستان، واقعا به طور چشمرس خیلی پیشروی میکند این فدراسیون، هم از جهت سفر برای ورزشکاران، هم از جهت گذراندن مسابقه ها، قبول مسابقه ها در تاجیکستان، از جهت نتیجه ها در مسابقه های رسمی. بسیار فعالی در کار نمایندگان فدراسیون بوکس تاجیکستان به خوبی دیده می شود و این چیز میتواند که نفوذ ورزش کشور ما رو در عرصه جهان باز هم بالاتر برد، چون از هر مسابقات که بوکسیان ما شرکت میکنن حتما نتیجه های خوبتر و بهتر هم به دست میگیرند. حالا مربیان اکنون دست پروانه خود را آماده میکنن، همه چیز آماده است. داور هم چون انانه قاعده ها را یک بار دیگر میفهماند به بوکسیان و رقابت آغاز می شود. خب هنگاما ایسوی و سرخپوش از نماینده شهر دوشنبه، کبودپوش از دسته خطلان 2 شکرانه سهراب و خیلی خوب شروع میکنن هر دو این نیروسنجی را و پیوسته ضربه های شکرانه سهراب را میبینیم. بانوی کبودپوش با دست راست از سمت چگونه ضربه خوب میزند از پهلو. شکرانه سهراب راوندی اول رو خیلی خوب شروع میکند این بانو. مستقیما ضربه ها کراس و غیر قاعده هم عمل کرده ایستاده است اینجا شکرانه سهراب، چون در بوکس حریف رو داشته بعدا ضربه زدن اجازه نیست. اکنون
дақиқаи аввалро хуб шурӯъ кард бонуи Кабудпуш, вале чун мебинем дар ҳол хастагиаш эҳсос мешавад, ҳолати клинчро ба миён меорад. Аммо ин куллан ғайриқоида амал мекунад. зарба аз паҳлӯ аз ҷониби Шукронаи Суҳроб Кабудпуш ва бубинем ҳангоме ки ҳарифро медорад ва боз зарба мезанад Шукронаи Суҳроб. ин албатта ғайриқоида аст. ҳолати клинч ба миён меояд, гаштаю баргашта. ва кунун зарбаи мустаҳками Исоеваро мебинем. ҳангома Исоева бонуи сурхпош ки ҳарифро ба нокдаун равон кард. ҳолати клинч бо дасти чап чӣ гуна зарбаи хеле мустаҳкам равон мекунад ҳангома Исоева. ва раунди аввал ба анҷом мерасад. аз миёни бонуон акнун аввалин нафароне шуданд ки пурра як раунд рақобат карданд. тавсия медиҳад доварон. ба ин ҷо рақобат боздошта шуд ва ғолибият ба ҳангома Исоева. аз кунҷи сурх намояндаи шаҳри Душанбе дода шуду ба марҳилаи ниҳоӣ рафт. дар ҷуфти 29 дар вазни то 57 килограмм байни бонувон Саидова Давлатби, кунҷи сурхи майдон. ба вазни 57 килограмми бонувон таваҷҷӯҳ мекунем. аз кунҷи сурх Давлатби Саидова, намояндаи дастаи хатлон 2 ҳунарнамоӣ хоҳад кард ки ба майдон ворид шуд. Меҳрона Зуҳрулоева аз ӯ низ намояндаи дастаи хатлон 2 ва аз кунҷи Кабуд ба арсаи рақобат ворид мешавад. Хуршед Абдуллоев дар рӯи майдон доварӣ мекунад. Саидова Давлатби, кунҷи Кабуди майдон. инам марҳилаи нимниҳоии вазни 57 килограмм аст ва рақобат оғоз мегардад. аз кунҷи сурх як бори дигар ёддор мешавем ки Давлатби Саидова аз хатлон 2, аз кунҷи Кабуд намояндаи дигари хатлон Меҳрона Зуҳрулоева. аввалин расишҳо, аввалин зарбаҳо чӣ гуна ҳадафрас буданд аз ҷониби Зуҳрулоева ва ҳолати нокдаунро ба миён овард. хуб, чӣ ишора мекунад довар? рақобат боздошта шуд дар кӯчактарин сонияҳо. зарбаҳои бисёрам ҳадафрас аз ҷониби Меҳрона Зуҳрулоева. Меҳрона Зуҳрулоева роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ акнун ҳамвор кард. дар вазни 57 килограмм ки баринг даъват карда мешаванд дар ҷуфти 30 дар вазни то 60 килограмм байни бонувон Холова Биби Нишастамо, кунҷи сурхи майдон.
خب وزن 60 کیلوگرم تا 60 کیلوگرمی بانوان آغاز می‌گردد. از کنج سرخ بیبی نشستم و خالوه یکی از بانوانی که همکنون به مسابقات بین المللی قدم می‌گذارد رقابت خواهد کرد. نماینده خطلاندو و از کنج کبود در اکران‌های ما و شما مورزبی قوتعلی نماینده دسته دوشنبه است. این هم مرحله نیم نهایی وزن تا 60 کیلوگرم است که رقابت آغاز می‌گردد. خب بار دیگر معرفی میکنیم بیبی نشستن با خالو از کنج سرخ از کنج کبود نوروزبی قوتعلی. همه چی آماده است. اکنون رقابت شروع می‌گردد. با اشاره داور راوند اول شروع می‌گردد. اینجا البته برتری بر بیبی شایسته‌ما خالو است چون تجربه دیده بیشتری میدان ها است. زود ضربه های خیلی مستحکم مستقیما و چگونه به حریف شانس نمیدهد هنوز در راوند اول. خیلی مستحکم ضربه ها پای هم و حریف را به حالت نکداون میبرد و اشاره میکند که میتواند رقابت را ادامه دهد نوروزبی قوتعلی، ولی داور میگوید نه، تمام این ضربه ها البته بسیار هدف رس بودند، به همین خاطر تو دیگر ادامه دادن نمیتوانی رقابت را. نوروزبی بر مقابل بیبی شایسته‌ما تا واقعی سوداگری کردن نتوانست و از کنج سرخ نماینده دسته خطلاندو بیبی نشسته‌ما خالو پیروزی را به دست آورد و حریفش با گرفتن نشانی برنجی مشرف می‌گردد. نوروزبی قوتعلی توجه میکنیم اکنون به وزن 51 کیلوگرمی مردان در مرحله نیم نهایی. خب از کنج سرخ مهراج صوفی جانف نماینده ولایت سوخت است و حریفش از کنج کبود دلاور حسین دلاور فنکترش. اشاره داور و آن قاعده هایی که باید در این نیروسنجی رعایت گردد. راوند اول آغاز می شود. رفتیم. خب راوند اول از کنج سرخ بار دیگر یادآور می شویم که مهراج صوفی جانف نماینده ولایت سوخت، از کنج کبود حسین دلاور نماینده ولایت مختاری کوهستانی بدخشان. اولین حالت های ضربه‌زنی هم به میان آمد. آیا سمتی پهلو چگونه ضربه سخت میزند نماینده ولایت سوخت و حالت نکداون رو هم به میان میارد. خیلی واقعا از پهلو ضربه سخت با دست راست روانه کرد و این نوبت هم ضربه خیلی مستحکم و باز حالت نکداون هم به شکم هم برای دو ضربه بسیار هم سخت و مستحکم روانه کرد و داور اشاره میکند که او حریفش نمیتواند رقابت را ادامه دهد و همین طور پیش از مهلت بدون مشکلی با آسانی نماینده ولایت سوخت مهراج صوفی جانف بر مقابل حریفش از ولایت مختاری کوهستانی بدخشان پیروزی را به دست آورد و همین طور مهراج به مرحله نهایی می رود
дар вазни 51 килограмм ҳариф бошад ва гирифтани нишони биринҷӣ мушарраф мегардад. ба ринг даъват карда мешаванд дар ҷуфти дуюм дар вазни то 51 килограмм Қулов Сунатулло, кунҷи сурхи майдон. хуб, акнун дар марҳилаи нимниҳои вазни 51 килограмм ҷуфти дигар ба майдон ворид мешаванд. Сунатулло Қулов аз кунҷи сурх аст, намояндаи хатлон 1 ки ҳарифаш аз кунҷи кабуд Меҳроб Ҳамидов. Меҳроб Ҳамидов аз дастаи Душанбе аст. Кунҷи сурхи майдон Қулов Сунатулло, кунҷи кабуди майдон Ҳамидов Меҳроб. хуб, ҳамин тавр дар вазни 51 килограмм дар марҳилаи нимниҳоӣ аз кунҷи сурх Сунатулло Қулов намояндаи хатлон 1, аз кунҷи кабуд намояндаи Душанбе Меҳроб Ҳамидов. ва таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба ҷараёни ин рақобат ки чӣ гуна сурат мегирад. Аввалин кӯшиш аз ҷониби варзишгари кунҷи кабуд Меҳроб Ҳамидов, Меҳроб Ҳамидов бисёр оромона ба пеш меравад ва зарбаи мустақим ҷеб акнун инҳо кам кам фосила мегиранд, аз ҳад зиёд наздик намешаванд, аз дур зарбаҳоро равон мекунанд. бо дасти чап зарбаҳо, вале ду маротиба ба рӯи худ зарба мехӯрад варзишгар аз кунҷи сурх Сунатулло Қулов. бубинем бисёр оромона аст мушзани кунҷи кабуд ва як ба ҳуҷум мегузорад, зарба иҷро мекунад ки зарбаҳояш ҳадафрас ҳастанд. ва боз ду маротибаи дигар аз паҳлӯ зарбаҳои бисёр мустаҳками Меҳроб Ҳамидов. зарбаҳои таваккалӣ равона мекунад мушзане ки аз кунҷи сурх аст Сунатулло Қулов. раунди аввал бо фишорҳо ва зарбаҳои якдигар сипарӣ мешаванд. ду маротибаи дигар аз паҳлӯ зарба мезанад инҷо Қулов. сурхпӯш дар сонияҳои поёнӣ ҳамон зарбаҳои зиёдтар ба рӯи худ иҷоза дод ки ҳариф зарба занад. хуб, раунди аввал ба поён расид. ҳар ду ҳам фаъол буданд, вале бештар зарбаҳои нишонрас аз ҷониби Меҳроб Ҳамидов буд. дар ҷуфти севум дар вазни то 54 килограмм Арипов Фирдавс, кунҷи сурхи майдон Салохайдинов Хасан, кунҷи кабуди майдон.
мураббиён ҳам ишора мекунанд ки бештар дар ҳуҷум буданд дар кор. раунди дуюм оғоз мегардад. бори дигар ёдор мешавем ки аз кунҷи сурх намояндаи дастаи хатлон як Сунатулло Қулов аст, аз кунҷи кабуд Меҳроб Ҳамидов аз дастаи Душанбе. ишора бубинем ҷеб ишора мекунад аз кунҷи сурх Қулов, аммо зарба ба ҳадаф намерасонад. фақат ишораи ҷеб аст. аз паҳлу ду зарбаи обдор тобнок иҷро мекунад Меҳроб Ҳамидов. ва довар чӣ ишора мекунад онҷо ба кунҷи сурх? инҷо аз бинияш хун ҷорӣ мешавад. ба ҳамин хотир Сунатулло Қуловро довари рӯи ринг ба назди табибон равон кард. ва тавонист акнун дар ду ҳолат зарбаҳои худро ба нишон расонад Сунатулло Қулов, аммо бубинем бисёр боэҳтиёт ва фосиларо нигоҳ дошта зарба мезанад Меҳроб Ҳамидов ва зарбаҳояш ҳам ҳадафрас ҳастанд. ҳар ду ҳам пайҳам аз паҳлӯ зарба мезананд. ин ҷуфт акнун нисбат ба ҷуфтҳои дигар каме рақобаташон албатта тӯлонитар ҳам шуд. яъне ин маънои онро дорад ки қувваҳо кам-кам баробар ҳам менамоянд. вале бештар нафаси тозатар, росто, ҳунарнамоӣ кардани Меҳроб Ҳамидов аз кунҷи кабуд бештар ба назар мерасад. бубинем рақсҳои по мавқеъро зуд иваз мекунад ки ин хеле муҳим аст. ҳаракат бо пойҳо. ва раунди дуюм ҳам ба поён мерасад. ҳамоно то бо охир акнун ғолиб муайян нест ва фишорҳо пайваста идома мекунанд. тавсияҳо ба дастпарварони худ дар чемпионати Тоҷикистон албатта бештар барои мураббиён имкониятҳои фарохтар ба миён меояд то дастпарварони арзандаи худро бисанҷанд, касбияти онҳоро дарк кунанд. раунди сеюм оғоз мегардад. сурхпӯш
аз дастаи хатлон як Сунатулло Қулов аст, аз дастаи душанбе Кабудпуш Меҳроб Ҳамидов. ва ин раунди ҳалкунанда бояд фаъолӣ якунун аз ҷониби ҳарду мушоҳида шавад. зарбаҳо пайваста иҷро мешаванд ва бо дасти рост мустақиман зарбаи Меҳроб Ҳамидов. бештар бубинем мустақиман ё ҳамон ҷеб зарба мезанад Меҳроб Ҳамидов ва ҳолати клинчро ба миён меорад. ва вақтро ҳам фикр мекунам ки кашол додани аст Меҳроб Ҳамидов, вале ҳоло вақт зиёд аст. акунун зарба бо дасти рост бисёр ҳадафрас буд аз ҷониби Меҳроб Ҳамидов аз кунҷи Кабуд. ва чӣ гуна ин навбат зарбаи Меҳроб Ҳамидов ба нишон расид, вале ӯ ишора мекунад ба ҳариф ки ба ӯ сам равад. албатта ин ҳам як нав ҳарифро ғазаболуд кардан аст. дар раунди аввал фаъолтар буд варзишгари Кабудпуш, ба ҳамин хотир раунди дуюм ҳам хубтар кор кард. шояд ӯ аз худ боварӣ дорад ки дар ин рақобат пирӯз мегардад, ба ҳамин хотир каме беаҳамиятӣ мекунад нисбат ба ҳариф, вале як аз фосилаи дур зарбаҳоро равон мекунад Меҳроб Ҳамидов. ҳолати клинч як лаҳза ба миён омад. дигар бештар дар фишор аст боксчи аз кунҷи сурх Сунатулло Қулов, вале бубинем дигар вақтро кашол медиҳад Меҳроб Ҳамидов ва бо ҳамон рақсҳои по, бо нағмакуниҳояш, ва ҳамин тавр раунди сеюм ҳам ба поён расид. منتظر قرار نهایی داوران میشویم. در این آزمایی غالبیت با حمیدов مهراب کنجی کبود میدان مهراب حمیدов از کنجی کبود نماینده شهر دوشنبه در این رقابت پیروزی را به دست آورد و مرحله نهایی رفت. سنتالله قلوف با مرحله نهایی رفت، ولی سنتالله قلوف باشد با گرفتن مدال برنجی مشرف شد. بارینگ دعوت کرده می شود در جفت سیوم در وزن تا 54 کیلوگرم عریپov فردوس کنجی سرخ میدان. فردوس عریپov با لباس‌های سرخ، دستپوشی سرخ در وزن 54 کیلوگرم به میدان وارد می شود. این هم مرحله نیم نهایی است. صلاح‌الدینов از شهر نهایی توبه جمهوری با لباس‌های کبود حریف عریپov خواهد بود. کلاکای به میدان وارد میشوند هر دو.
валерий пастухов аз молдова кунҷи сурхи майдон ин рақобатро ҳакамӣ мекунад. кунҷи кабуди майдон кунҷи сурх ҳасан фирдавс арипов, кунҷи кабуд ҳасан салоҳайдинов. خب همین طور نرسانجی آغاز میگردد در وزن 54 کیلوگرم از کنجی سرخ نماینده ولایت مختار کوهستان بدخشان فردوس عریپوف، از کنجی کبود نماینده شهر نوی تابع جمهوری حسن صلاح‌الدینов و اولین ضربه ها با دست چپ و اینجا اپرکات از جانب فردوس عریپوف. ولی این حالا آغاز رقابت است، راوند اول است، اما میبینیم که چگونه ادامه رقابت را سپری میکند حسن صلاح‌الدینов از کنجی کبود. اما در آغاز رقابت بیشتر دفاع میکند او و ضربه های مستقیم از پهلو. دفاع هم البته خوب است از جانب بوکسچی با لباس های کبود. ولی ببینیم پیوسته مستقیما ضربه میزند فردوس عریپوف. منتظر می شود حسن صلاح‌الدینов و بعدا ببینیم یک ضربه های خود را هم روانه می کند. با قسمت شکم و بعدا بر روی حریف ضربه میزند ولی محکم کرده شده است روی فردوس عریپوف. به همین خاطر ضربه های حسن با هدف نمیرسند و چی اشاره شد از دوار سر خود را باید خم نکند حسن، اما از پهلو هم یک ضربه خوب روانه میکند نماینده شهر نوی تابع مرکز. با شکم حریف ضربه های پیوسته میزند حسن صلاح‌الدینов. ببینیم پیوسته با شکم، شاید اکنون تاکتیک انتخاب کرده او با همین روش است. خب راوند اول به انجام رسید، چون دیدیم هر دو هم خوب کوشش کردن، ضربه های هدف رس رو هم تا جای انجام دادن، ولی گپ سر آن است که حالا دو راوند دیگر در پیش است. تیاری بینند و آماده باشند. در جفت چهارم در وزن تا 54 کیلوگرم زویدов نوریدین کنجی سرخ میدان، شریفزاده شاهرو کنجی کبود. الان این لحظه ها خیلی مهم هستند برای ورزشکاران که چگونه قبول میکنند توصیه مربیان را و بعدا آن را در میدان اجرا میکنند. خیلی فرصت خوب است. راوند دوم آغاز میگردد. بار دیگر یادآور میشم که از کنج سرخ فردوس عریپوف از ولایت مختار کوهستان بدخشان، از کنج کبود نماینده شهر نوی تابع جمهوری حسن صلاح‌الدینов است. مبارزه برای راه یافتن بعد دور نهایی وزن تا 54 کیلوگرم.
рақобатҳо дар доираи чемпионати тоҷикистон дар соли 2025 ҷараён дорад. ишораи ҷеб аз ҷониби Фирдавс Арипов, вале зарба намезанад. баъдам бубинем зарбаҳои ҳадафрас мустақиман кросс ба ҳадаф расид. истифодаи аперкодро инҷо ҳам иҷро мекунад Ҳасан Салоҳиддинов. вале аз чӣ бошад ки ӯ бештар рӯи худро маҳкам намекунад, дифояш кам аст ва ба худ зарбаҳоро бештар сар медиҳад. аммо акнун ташаббусро ба даст мегирад варзишгар бо либосҳои кабуд аст ва ин ҳолат албатта нокдаун набуд. бубинем ки дар раунди дуюм намояндаи ой хеле зарбаҳои мустаҳкам дорад намояндаи шаҳри ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ Ҳасан ва бо дасти чап аз паҳлӯ зарба мезанад мустақиман бо шикам аперкодро ҳам истифода кард дар ин ҳолат, вале зарбаҳои мустақиман бештар аст аз ҷониби Ҳасан Салоҳиддинов, намояндаи шаҳри ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ бо дастпӯшҳои кабуд ки бубинем чӣ гуна аз ҳад зиёд наздик мешавад ба ҳариф. ҳар зарбааш нишонрас аст, вале як зарбаҳои Фирдавс Арипов ҳам ба нишон мерасанд. дар ин раунд ба пуррагӣ гуфтан мумкин аст ки фаули Ҳасан Салоҳиддинов бештар ба назар мерасид. бубинем чӣ гуна зарба мезанад, фишор меорад. дар сонияҳои поёнии раунди дуюм рақобат ҷолибтар сурат мегирад ва раунди дуюм ҳам ба поён расид. раунди сеюм, раунди ҳалкунанда оғоз мегардад. ва мисли раунди дуюм акнун фосиларо хеле наздик нигоҳ медорад Ҳасан Салоҳиддинов аз кунҷи кабуд ва доварам ишора мекард ки бо даст доштану ҳаракат кардан ғайриимкон аст. аз миёнпоён зарба задан мамнӯъ аст. ям ишораи довар буд ба Ҳасан. аз паҳлӯ бо дасти чап бисёр зарбаи мустаҳкам дошт. кросс боз як маротибаи дигар аз паҳлӯ зарба мезанад бо дасти рост. Ҳасан Салоҳиддинов кабудпӯш. акнун раунди сеюм боз ҳам ҷолибтар мешавад, аммо фишори бештар аз ҷониби Ҳасан Салоҳиддинов аст. намояндаи шаҳри ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ ҳолати клинч ба миён меояд ва зарба бубинем беҳуда зарбаҳои ҳавоӣ надорад Ҳасан Салоҳиддинов. бубинем чӣ гуна фишорро хеле бештар мекунад дар муқобили ҳариф. ҳарчанд дар раунди аввал, дар дақиқаҳои раунди аввал фаули Фирдавс Арипов дида мешуд, вале куллан мебинем ки инҷо фишорро бештар мекунад Ҳасан Салоҳиддинов.
البته در باکس هر لحظه میتواند که حل کننده باشد، هر ضربه میتواند که حریف را سرنگون سازد. به همین خاطر احتیاطکاری و دفاع خوبتر برای این ورزشکاران بسیار مهم است. راوند سوم هم به نقطه نهایی نزدیک می شود، ولی همانو حسن صلاح‌الدینов فشار را بیشتر میکند. ضربه هایش همه هدف رس هستند و راوند سوم هم و پایان رسید. قرار نهایی را ما منتظر میشویم. اکنون дар ин қувваозмоӣ ғолибиян ба Салоҳайдинов Ҳасан. خب از کنجی کبود حسن صلاح‌الدینов در وزن 54 کیلوگرم پیروزی را به دست آورد و راهش را به مرحله نهایی هموار میکند. حریفش فردوس عریپов با گرفتن مدال برنجی وزن 54 کیلوگرم مشرف میگردد. ба ринг даъват карда мешаванд дар ҷуфти чорум дар вазни то 54 килограмм Зоидов Нуриддин. و این هم همون حالت هایی که چگونه ضربه ها روان نگردید. خب نوریدین زویدов نماینده ولایت سوخت از کنج سرخ با میدان وارد می شود. این هم وزن 54 کیلوگرم است. مرحله نیم نهایی و شاهرخ شریف زاده از دسته دوشنبه از کنج کبود حریفی نوریدین زویدov خواهد بود. اکنون نماینده ولایت سوخت و شهر دوشنبه دو مکتب بزرگی که سرگئی ژوکین از فدراسیون روسیه این رقابت را حکمی میکند. و طبق قاعده ورزشکاران را البته تفتیش میکند و در این حالت قاعده ها را بار دیگر میفهماند و بعد از چند نظر خوب از شروع میگردد. از کنج سرخ نوریدین زویدov از ولایت سوخت، از کنج کبود شاهرخ شریف زاده از دوشنبه. رسانجی آغاز گردید. در حال ضربه ها هم اجرا می شود و دو مرتبه ببینیم با دست چپ مستقیما ضربه میزند از فاصله دور، یعنی کراس. ضربه های نوریدین زویدov است، ولی ببینیم نسبت به حریف دستانی درستر هم دارد. مشتزنی کنجی کبود شاهرخ شریف زاده. مستقیما ضربه با دست چپ از جانب شاهرخ و جیب اشاره میکند. کراس از جانب شاهرخ شریف زاده. وای از پهلو اکنون ضربه دست راستی نوریدین زویدov به هدف رسید. ببینیم دستان همه وقت بالا است. دستان نوریدین زویدov این معنی دارد که بیشتر البته دفاع میکند و بعداً ضربه ها را روانه میسازد، ولی روی شاهرخ شریف زاده ببینیم کشاده است. او بیشتر
таваҷҷӯҳаш ба зарбаҳо аст ва ҳарду ҳам як зайл зарба мезананд. зарбаи мустақиманд бо дасти рост аз фосилаи дур аз ҷониби Шоҳрух. ва бисёр хуб акнун дар раунди аввал фаъолияташро нишон медиҳад Шоҳрух Шарифзода аз дастаи Душанбе Кабудпуш, ки чанд маротиба зарбаҳои хуб ҳам дошт ва ин навбат мустақиман бар рӯи ҳариф зарба мезанад. Зарбаи ҳадаф рас ва аз паҳлӯ ҳолати калинҷ ба миён омад. ойой бо дасти рост аз паҳлӯ зарбаи хеле хуб аз ҷониби Шоҳрух Шарифзода ва боз бо дасти чап мустақиман зарба мезанад Шоҳрух ва хеле зарбаҳои сахт дорад. маълум аст ки аммо зарбаи охир ба ҳадаф нарасид. ҳамин тавр раунди аввал ба поён мерасад. раунди аввал ба поён мерасад бо фишорҳои тарафайн, вале фикр мекунам Шоҳрух Шарифзода фаъолтар. албатта мураббӣ Нуруддин Замонов тавсия медиҳад ки ҳариф қадаш дароз аст, бештар ба шикам зарбаҳоро равона кун ва баъдан ба тарзи дигар. раунди дуюм оғоз мегардад. Сурхпӯш аз вилояти Суғд аст. Нуруддин Замонов Кабудпӯш аз шаҳри Душанбе Шоҳрух Шарифзода. ва дар ҳол раунди дуюм ҳам бо ҳамон ба мисли раунди аввал хеле зарбаҳои хуб равона мешавад ва бубинем пайваста зарбаҳо аз ҳар ҷониб аз ҷониби Шоҳрух Шарифзода. ҳолати калинҷ ба миён омад як лаҳза ва инро ҳам довар ишора мекунад. фишори бештар аз ҷониби Шоҳрух Шарифзода аст, вале бубинем як зарбаҳое ки равона мекунад Нуруддин Зоидов ба ҳадаф мерасанд ва рақобатро ҳам инҷо боз медорад. аз бини инҷо ҳамон даҳонпӯше ки дошт ё ба ислоҳ капа мегӯянд, аз даҳони Нуруддин Зоидов парида буд, ба замин афтода буд. мустақиман зарба бо дасти чап аз ҷониби Нуруддин Зоидов ва зарбаи дасти рости Шоҳрух ҳам ба ҳадаф мерасад. ин кросс, яъне аз дур истода зарба равон кард. дигар бубинем ҳарду ҳам бе ист зарбаҳоро равона мекунанд. довар ишора мекунад ки бояд сари худро баланд кунад Шоҳрух Шарифзода аз кунҷи кабуд ва баъдан рақобат идома кунад. вале бубинед, таваҷҷӯҳ кунед, ҳар зарбаи ин боксчиён ба нишон мерасад, ба ҳадаф мерасад.
و ببینیم که این حالت ها بسیار برای نوردین زویدوف آنقدر خوب نیست، چون هرچند او میخواهد ضربه زند ولی ضربهاش به هدف نمیرسند. هر یک ضربه اجرا کرده شاهرخ شریف زاده هدف رس است. دست راست شب و راوند دوم هم به انجام رسید. اکنون دو راوند سپاری گردید. حالا برای ما معلوم نیست که کی پیروز میگردد، اما بیشتر هر دو هم فعال بودن. ضربه های شاهرخ هم هدف رس بود، ولی ما نقطه نهایی را منتظر میشیم. راوند سوم آغاز میگردد. راوند حل کننده در وزن 54 کیلوگرم مرحله نیم نهایی چمپیونات تاجیکستان آید به بوکس. سرخپوش از ولایت سوغد است نوردین زویدوف، کبودپوش از شهر دوشنبه شاهرخ شریف زاده. ضربه های از پهلوی روان کرده از زویدوف به هدف میرسند و مستقیما ضربه روانه میکند. شاهرخ جیب اشاره میکند با دست چپ، اما با دست راست ضربه میزند که ضربهش به هدف نرسید. شاهرخ شریف زاده را حالت کلینچ به میان آمد. سر خود را باید بالا کند. اشاره داور و شاهرخ شریف زاده بود. باید اکنون در این راوند حل کننده هر دو هم فعال باشند، مخصوصا برای شاهرخ شریف زاده که در دوران تا جای خود را نشان داد. ولی گپسری آن است که ضربه های نوردین زویدوف هم نشان رس هستند. هرچند او یک ضربه میزند اما هدفمندانه است. دستی چپ از پهلو خیلی ضربه خوب میزند شاهرخ شریف زاده از کنج کبود و ببینیم کم کم به قول نغمه ها هم انجام میدهد و حرکت پای ها بسیار مهم است. مستقیما ضربه با دستی چپ از جانب شاهرخ شریف زاده که با دست پوش های کبود نرمایی میکند تا رفت. رقابت به نقطه نهایی نزدیک می شود، اما رقابت هم بسیار جالب تر می گردد. با دستی چپ بسیار ضربه خوب از جانب نوردین زویدوف. حالت کلینچ و ببینیم ضربه هایی که با دست چپ روانه میگردن از جانب زویدوف نشان رس هستند. و راوند سوم هم به انجام میرسد. اکنون ما منتظر قرار نهایی داوران میشویم. براستی خیلی هنر شایسته داشتن هر دو این مشتزن ها در اجرای اصول ها، در ضربه ها، ولی یکی باید غالب شود. خب کنج سرخ نوردین زویدوف از ولایت سوغد در این رقابت پیروز میگردد. رویش را به مرحله نهایی هموار میکند.
дӯстони азиз, то ин дам ман Сорбон Мисаев ин рақобатро барои шумо шарҳ додам. дӯстдори варзиш бошед, бо шабакаи варзиш мемонед. хайр. ассалому алайкум дӯстони арҷуманд, мухлисон ва ҳаводорони шабакаи варзиш. шуморо даъват мекунем ба тамошои марҳилаҳои нимниҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба бокс дар соли 2025 ки дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ баргузор гардид. ҳамакунун дар вазни 57 килограмми мардон рақобатҳо оғоз мегарданд. аз кунҷи сурх намояндаи дастаи душанбе Анушервон Фозилов ва аз кунҷи кабуд Искандарбек Рустамов аз вилояти Сухт. дар марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 57 килограмм баъд аз шалназа ва рақобат шурӯъ мекунанд. албатта чемпионати Тоҷикистон муҳимтарин мусобиқот барои мушзанҳои кишвар ба ҳисоб меравад, то роҳи худро ба майдонҳои бузург ҳамвор созанд. ҳарду варзишгар, ҳарду боксчӣ ҳам дар майдон ҳастанд ва тибқи ҳамон тартиб довари рӯи майдон албатта қоидаҳоро як маротибаи дигар ба варзишгарон мефаҳмонад. баъд аз чанд лаҳза рақобат ҳам шурӯъ мегардад. хуб, нерӯсанҷӣ оғоз гардид. як бори дигар ёдовар мешавем ки аз кунҷи сурх намояндаи шаҳри Душанбе Анушервон Фозилов ва аз кунҷи кабуд Искандарбек Рустамов аз вилояти Сухт. раунди аввал. акнун раунди аввал, чун таваҷҷӯҳ мекунем, бо оҳистагӣ як марҳилаи омӯзиш барои ҳарду ин варзишгарон ба ҳисоб меравад ки бо кадом сабк рақобатро идома медиҳанд. бо дасти чап ҷеб, бо дасти рост аз ҷониби Анушервон Рустамов ки бо дастпӯшҳои кабуд нерӯсанҷӣ мекунад. бубинем акнун ба оҳистагӣ зарбаҳо ҳам мустаҳкамтар мегарданд. ишораи Фозилов ду маротиба аз самти паҳлӯ зарба мезанад ва ҳолати акнун аперкотро ҳам як лаҳза истифода бурд Анушервон Фозилов. вале бубинем хеле дифои хуб дорад варзишгаре ки бо дастпӯшҳои кабуд ҳунарнамоӣ мекунад Искандарбек Рустамов. аммо ду маротиба ба рӯи худ зарбаҳоро сар медиҳад. вале бубинем мустақиман бештар зарба мезанад Искандарбек Рустамов аз кунҷи кабуд ҷеб ва мустақиман як зарбаи дасти рост ҷеб ишора мекунад ва боз бубинем кросс ҳам бо ҳамон фишори бадан ва баъдан зарба мезанад. Искандарбек Рустамов. бубинем ин рақобат чандон суръати баланд надорад, вале ба оҳистагӣ зарбаҳо ҳам ба ҳадаф мерасанд. мустақиман зарбаи Анушервон ва як маротибаи дигар ба қисми поёнӣ ба шикамби ҳариф зарба зад. зарбаҳои аз паҳлӯ ё ҳамон ҳук мегӯем каман дар кам инҷо ба инобат гирифта мешавад. ду маротибаи дигар кросс бо дасти чап иҷро мекунад Анушервон Фозилов аз кунҷи сурх. зарбаҳои ҷеб равонкардаи Искандарбек Рустамов ҳам бубинем як ба ҳадаф мерасанд. ва аз паҳлӯ бо дасти чап зарбазанӣ Искандарбек Рустамов мустақиман зарба бо дасти чап аз ҷониби Анушервон Фозилов. хеле
ҳадафрас ҳам буд. вой дар сонияҳои поёнӣ бо дасти чап аз паҳлӯ як зарбаи бисёр ҳам хубро равон кард. инҷо Искандарбек Рустамов ва раунди аввал ҳам ба анҷом мерасад. ҳарду ҳам ҳунарашон хубтар буд дар ин нерӯсанҷӣ. аз кадом ҷиҳат ки чандон фишори хуб фишори тез ҳам набуд, ҷараёни рақобат тез ҳам набуд, вале зарбаҳо як ба ҳадаф мерасиданд ва ин лаҳзаҳо ҳам бисёр лаҳзаҳои муҳим аст барои варзишгарон ки тавсияҳои мураббиёнро аз худ кунанд ва баъдан дар ҷараён истифода баранд. Али Бобоҷонов мураббие ки шогирдони зиёдро ба воя расондааст, махсусан Давлат Болтаев мас аз малакаву маҳорати Али Бобоҷонов ба майдонҳои бузург баромад. раунди дуюм оғоз мегардад. Сурхпӯш аз дастаи Душанбе аст. Анушервон Фозилов, Кабудпӯш, Искандарбек Рустамов аз вилояти Суғд. акунун нисбат ба раунди аввал хоҳ дар раунди дуюм рақобат маҷрои тезтар касб мекунад. зарбаҳо зиёдтар мешаванд ва бисёртар ҳарду ҳам таваҷҷӯҳ бо ҳамон зарбаҳои мустақим ё ҷеб доранд. беист ҳарду ҳам зарба мезананд. як аперкорт бо дасти чап аз ҷониби Искандарбек Рустамов буд. вале бештар зарбаҳои задаи Анушервон Фозилов бо дасти чап зиёдтар ба назар мерасад. аз паҳлӯ ҳук бубинем. ин маротиба ҳам ҳамон зарбаҳое ки аз паҳлӯ аст пайваста истифода мекунад ва як ҳаракати хуб ҳам дошт инҷо Анушервон Фозилов. ҳолати часпеш ё клинч ба миён меояд, вале аз ин ҳолат боз худро ҳарду ҳам раҳо мекунад. зарбаҳо бибинем пойҳам аст дасти чап бо аз паҳлӯ зарбаи бисёр ҳам хуб аз ҷониби Анушервон ва боз бибинем бештар ба зарбаҳои паҳлӯӣ ё ҳамон ҳукро истифода мебарад боксие ки аз кунҷи сурх аст, аммо ин навбат мустақиман зарба мезанад. кросс зарбаҳои паҳлӯӣ Анушервон Фозилов бештар ҳадафрас ҳастанд ва инҷо ҳам довар мефаҳмонад чӣ гуна бояд равиши рақобатро идома диҳад. сарро бояд боло кунад Искандарбек Рустамов. бо дасти рост бештар ишора мекунад Искандарбек Рустамов, вале зарбаҳояш то кунун ҳадафрас нестанд. дар ҳол ҳолати часпишро ба миён меоранд. аз қисмати поёни зарба зарбаҳои паҳлӯӣ зиёдтар ҳастанд, вале аз ҳама бештар худи Анушервон Фозилов ин ҳолатро истифода мебарад. Искандарбек Рустамов бошад бештар зарбаҳои мустақимро равона мекунад. дар поёни раунди дуюм бисёр фаъол мешавад Искандарбек Рустамов аз вилояти Суғд. Кабудпӯш зарбаҳоро пайҳам равон мекунад. раунди дуюм ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ расид. барости дар ин нерӯсанҷӣ ҳарду ҳам ҳунари хубтар нишон дода истоданд, вале чунин ба назар мерасад ки дар ду раунди қаблӣ Анушервон Фозилов бартариро бештар ба даст овардааст. мо қаблан ҳам ишора карда будем ки акнун дар риштаи бокс мусобиқоти дохилиро ҳам хубтару беҳтар баргузор шиданд. солҳои охир
ва беҳтаринҳо ҳам албатта дар ин сам давоя мерасанд ва ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ сафар бармегарданд. раунди сеюм раунди ҳалкунанда барои ҳарду ин варзишгарон оғоз мегардад. хоҳунохоҳ дар ин раунд мо фишори бештар ва зарбаҳои зиёдтарро хоҳем дид. чӣ гуна ки аз дақиқаҳои аввал ҳарду ҳам пайҳам бубинед беист зарба мезананд. зарбаҳои рост мустақиман ҳук ва аз паҳлӯ ҳам инҷо зарба зада шуд. талоши Искандарбек Рустамов барои иҷрои аперкот буд ва ҳолати клинч ба миён меояд. ҳамин дифои хуб доштан ҳам як бартарӣ хеле зиёд дорад барои ин боксчиён то зарбаҳои ҳарифро ба худ иҷоза надиҳад. вале инҳо ҳарду бубинед ҳамин гуна зарба мезананд. дифоъ он қадар зиёд нест. ҳаракатҳо бо пой ба ҳар самт ҳаракат кардани Искандарбек Рустамовро мо мебинем ки дар раунди дуюм ба рости фаъол аст. бо дасти чап ду маротиба аз паҳлӯ зарба мезанад Искандарбек Рустамов ва ҳолати Анушервон Фозиловро хеле бубинем тангтар мекунад. аз фосилаи наздик ҳарду ҳам зарба мезананд. ай бо дасти рост кросс аз ҷониби Искандарбек Рустамов пайваста зарбаҳоро мустақиман равон мекунад. аз паҳлӯ ҳук ду маротибаи дигар ба шикамби ҳариф ҳам зарба мезанад Искандарбек Рустамов аз кунҷи кабуд. акнун дар раунди сеюм пурра маълум аст ки Искандарбек Рустамов ташаббусро ба даст гирифтааст. пайваста зарба равон мекунад. беист дигар имкон намедиҳад ба Анушервон Фозилов. боз аз паҳлӯ ҳук зарбаи аперкот бо дасти рост аз ҷониби Искандарбек Рустамов пайваста ҳамоно фишорро идома медиҳад. ӯ бубинем ҳарчанд наздик мешавад зарбаҳои кӯтоҳро равон мекунад Искандарбек Рустамов ва ба ин ҳолат ӯ пешсафии худро ҳам хеле хуб исбот мекунад. ҳолати клинч ба миён омад. ҳарду ҳам албатта каме хастагиро эҳсос мекунанд. вале дигар Анушервон Фозилов имкон надорад ки зарбаҳоро равон кунад. пурра дар фишор аст Искандарбек Рустамов аз кунҷи кабуд. ҳолати клинч ба миён омад. доварам ишора мекунад ба Искандарбек Рустамов ки бо шакли дуруст. хуб, раунди сеюм ҳам ба анҷом расид. мунтазири қарори ниҳоии доварон ҳастем. Дар ин мавзӯи ғолибият ба Искандарбек Рустамов аз кунҷи кабуд билохира дар ин рақобат пирӯзиро ба даст овард. роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор мекунад ва Анушервон Фозилов аз дастаи душанбе ба гирифтани нишони биринҷи чемпионати Тоҷикистон дар соли 2025 мушарраф мегардад. дар вазни то 57 килограмм Иксанов Бузургмеҳр кунҷи субҳи майдон. хуб, ба марҳилаи нимниҳоӣ боз ҳамин вазни 57 килограмм таваҷҷӯҳ мекунем. Бузургмеҳр Иксанов аз дастаи душанбе аз кунҷи сурх ба майдон омад ва ҳариф ӯ аз кунҷи кабуд Хусравхон Раҳимов
аз вилояти сухт нерӯсанҷӣ хоҳад кард. дар маҷмӯъ дар чемпионати тоҷикистон имсол 131 нафар ширкат намуданд ки дар ин миён 19 нафарашро ба унвон ташкил медоданд. аз дастаҳои душанбе 1, душанбе 2, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, хатлон 1, хатлон 2, сухт ва шаҳрноҳои тобеи марказ. хуб, аз кунҷи сурх бори дигар ёдовар мешавем ки намояндаи шаҳри душанбе бузургмер иксанов аст, аз кунҷи кабуд хусравхон раҳимов аз вилояти сухт. раунди аввал оғоз мегардад. таваҷҷӯҳ мекунем ин рақобат ҳам бисёр диданӣ хоҳад буд, чун хусравхон раҳимов барандаи нишони нуқраи чемпионати осиё байни варзишгарони то 22 сола мебошад. ӯ албатта ҳунараш арзандатар аст нисбат ба ҳариф, чун аз дақиқаҳои аввал зарбаҳоро мо ба хубӣ мушоҳида мекунем. мустақиман зарба кросс ҷониби хусравхон, вале бубинем ки иксанов ҳам наздик мешавад барои иҷрои зарбаҳо ва аз паҳлӯ ҳам зарба мезанад. зарбаи ҳук бо дасти чап аз ҷониби хусравхон раҳимов. таҷрибаи мусобиқаҳои байналмилалиро албатта дорад хусравхон раҳимов ва ба хубӣ медонад ки бар муқобили ҳарифон чӣ гуна ҳунарнам мекунад. аммо ин ҳаракат ғайри қоида буд каме. давар ҳам ба ҳамин ҳолат ишора мекунад. ишораи хусравхон раҳимов ва фосиларо бубинем нигоҳ медорад ва зарбаҳои ҷеб ва кроссро равона мекунад хусравхон раҳимов аз фосилаи дур. ишора бо дасти рост ва ду маротибаи дигар бо дасти чап зарба мезанад хусравхон раҳимов. аслан бубинед ҳамин ҷеб як фанди ҳариф аст ва баъдан дарҳол зарбара равон мекунанд. чархиш ба ҳар самт ва баъдан зарба равон кардан. бубинем худи бузургмер иксанов наздик мешавад барои зарба задан, вале зарбаҳош ҳадафрас нестанд, ба ҳар самт равона мегарданд. фосилае ки варзишгар бо дастпӯшҳои кабуд хусравхон раҳимов дорад, бубинем хуб ин ҷараёнро ба қавле контрол мекунад, зери назорат мегирад ва баъдан зарба мезанад. зарбаи охир бо дасти чап мустақиман хуб буд аз ҷониби хусравхон раҳимов ва пайваста бубинем аз паҳлӯ ҳук ҳам ба дасти чап ва ҳам ба дасти рост равона мекунад хусравхон раҳимов ва иҷо ҳолати клинч ҳам ба миён меояд. зарба хеле мустаҳкам, бештар ҷеб ва кросс. зарбаи охир бо дасти чап аз ҷониби хусравхон раҳимов ҳолати часпиш ба миён омад. ҳолат аз аперкорд истифода мебарад хусравхон раҳимов. иксанов талош мекунад барои наздиктар рафтан ва зарбаҳоро иҷро кардан, вале зарбааш муваффақ нест. худи хусравхон раҳимов фосиларо дур мегирад ва аз дур ҳамон зарбаҳои ҷеб ва кроссро равон мекунад. ҳоло раунди аввал ба нуқтаи ниҳоӣ наздик мешавад ва ҳамин тавр дар раунди аввал фикр мекунам хусравхон раҳимов зарбаҳояш бештар ҳадафрас буданд. бале 10-10-10-10 ин баҳои доварон бар раунди аввал бештар ба хусравхон раҳимов аст. хуб, раунди дуюм оғоз мегардад. бузургмер иксанов аз душанбе, хусравхон раҳимов дорандаи нишони биринҷи чемпионати осиё миёни то 22 солаҳо, нишони нуқра. хеле ин рақобатро ба ростӣ зери назорат дорад хусравхон раҳимов ва ҳолати клинч ба миён меояд. бо дасти чап бисёр зарбаи хуби иксанов ба ҳадаф расид.
аммо ин зарбаи дуюмаш на. Ай-яй-яй, якунун зарбаи хеле сахт иҷро шуд аз ҷониби Хусравхон Раҳимов ва доварам ишора мекунад ба Иксанов ки сари худро бояд баланд бардорад. албатта дар бокс ҳамин гуна аст. кӯчактарин имкониятҳоро бояд истифода бурд. инҷо ҳар лаҳза зарба задан лозим аст. инҷо умуман таваққуф нест. пайваста дар фишор бояд буд. чӣ бо иҷроиши ҳаракатҳо ба ҳар самт, чӣ бо зарбазаниҳо. албатта ҷараёни рақобатро бояд зери назорат гирифт. зарбаҳои Иксанов аз кунҷи сурх чандон бубинем ба ҳадаф наздик нест, вале ду маротиба пайҳам Хусравхон Раҳимов зарбаҳои мустақимро ба рӯи ҳариф зад. ва ҳолати клинч ба миён омад. шиками ҳариф зарба мезанад бо дасти чап Иксанов, вале ба рӯи худ бисёртар зарбаҳоро раҳо мекунад. иҷоза медиҳад ки Хусравхон Раҳимов зарбаҳои ҳадафрас занад. инам албатта вобастагӣ дорад аз таҷрибаи Хусравхон Раҳимов. ва мустақиман як зарбаи дигар бо дасти рост аз ҷониби Раҳимов, вале бештар ҳолати клинчро ба миён меорад Иксанов. зарбаҳои паҳлӯҳӣ бенатиҷа ё ҳамон ҳук. кун зарбаҳои ҳавоӣ ба мақсад намерасанд. зарбаи охир мустақиман бо дасти рост аз ҷониби Иксанов ба ҳадаф расид дар сонияҳои поёни раунди дуюм. хуб, раунди дуюм ҳам ба анҷом расид. бисёр оромона ҳаракат мекунад Хусравхон Раҳимов ва бибинем чеҳрааш ба он менамояд ки ӯ хаста ҳам нагардидааст аз ин рақобат, зеро пуррагии пешсафиро бар дӯш гирифтааст Хусравхон Раҳимов. аллакай дар раунди дуюм ҳам бартарӣ пурра бар ҷониби ӯ аст, чун мо аз он табло мебинем. бибинем хеле хушҳол аст ва эҳсоси хастагиро ҳам дар қиёфаи ӯ намебинем. раунди сеюм шурӯъ мешавад, раунди ҳалкунанда. махсусан барои бузургмеҳр Иксанов аз кунҷи сурх ин раунд хеле муҳим аст то имтиёзҳои бештарро бигирад. аз паҳлӯ бо дасти рост зарбаи хеле хуб дошт Хусравхон Раҳимов. ва мустақиман ҷеб бо дасти чап. инро ҳам аз ҷониби Хусравхон Раҳимов мебинем. зарбаҳои хеле сахт равона мекунад Иксанов, вале ба ҳадаф намерасанд, чун дифои хуб ҳам дорад. Раҳимов бо дасти чап аз паҳлӯ хеле зарбаи мустаҳкам, аперкот бо дасти рост аз ҷониби Раҳимов. вале зарбаҳо аз чӣ бошад ки аз ҷониби Иксанов зарбаҳо ҳам то ҳавоӣ ҳастанд, ба ҳадаф намерасанд. боз як аперкоти дигар аз самти паҳлӯ, як ҳуки дигар равон мекунад Хусравхон Раҳимов. ҳолати часпиш клинчо ба миён меояд. зарбаи мустақим кросс. ва ин ҷеб ду маротибаи дигар ҳам бо дасти рост ҳам бо дасти чап аз ҷониби Хусравхон Раҳимов аз паҳлӯ ҳук равона мекунад Иксанов, вале дифои Хусравхон Раҳимов хубтар аст. бибинем пурра қомати рост, ҳаракатҳои ба ҳар самт ва як зарбазаниҳои Хусравхон Раҳимов бисёр дидани ҳастанд. мустақиман ду маротибаи дигар зарбаи кросс равон мекунад, вале ҳамин ҳолати часпишро ё клинчро бештар
ба миён меорад бузургмер иксанов. ва бубинем бо дасти рост бисёр зарбаи хуб дошт Хусравхон Раҳимов. ҳама зарбаҳои задаи Иксановро Хусравхон Раҳимов бубинем сад мегузорад. бисёр хуб дифоъ мекунад, рӯи худро маҳкам мекунад ва зарбаҳо ба ҳадаф намерасанд. дар ин рақобат аз раунди аввал маълум буд ки Хусравхон Раҳимов баъс як лидер ё баъс як нафаре ки ба рақами аввал ин рақобатро оғоз кард, ҳамин гуна то ба охир рафт ва бо боварӣ нерӯсанҷиро аз аввал идома дод ва бубинем то ҳол пешсаф аст ӯ ва аллакай нодида мегирад дар сонияҳои поёнӣ ҳарифро. хуб раунди сеюм ҳам ба анҷом мерасад. Ба пуррагӣ боварӣ дорад Хусравхон Раҳимов ки ӯ дар ин рақобат пирӯз гардид. ҳоло қарори ниҳоии доваронро мо интизор мешавем. дар ин қувваозмоӣ ғолибият ба Рахимов Хусравхон. Хусравхон Раҳимов аз кунҷи Кабуд намояндаи вилояти Суғд дар ин рақобат пирӯз гардид. роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кард. ҳарифаш бошад бузургмер Иксанов ба гирифтани нишони биринҷӣ мушарраф шуд. дар вазни то 60 килограмм Убайдов Акмал. хуб таваҷҷӯҳ мекунем ба вазни то 60 килограмм. Акмал Убайдов қаҳрамони Осиё ва яке аз чеҳраҳои бисёрам намоёни бокси кишвар аз кунҷи сурх ба майдон ворид мешавад дар марҳилаи нимниҳоӣ. намояндаи шаҳри Душанбе. Акмал Убайдов албатта таҷрибаи хеле хуб ҳам дорад. Абубакр Муродзода аз дастаи вилояти Суғд, паҳлавони ҷавон, ҷоизадори қаҳрамони Осиё, боксчи ҷавон аст. хуб маълум аст ки бар муқобили Акмал Убайдов ҳунарнамоӣ кардани Дилхоҳ ҳариф дар мусобиқоти дохилӣ барояш душвор хоҳад шуд. вале ин майдон аст. Абубакр Муродзода аз дастаи Хатлонду, мо Суғд гуфтем азарат, аз дастаи Хатлонду боксчи хеле ҷавон аст ва акнун бар муқобили Акмал Убайдови бо таҷриба нерӯсанҷӣ мекунад. хуб раунди аввал оғоз мегардад. Акмал Убайдов қаҳрамони ҷадиди Осиё аз кунҷи сурх, намояндаи шаҳри Душанбе, намояндаи Хатлонду. Абубакр Муродзода аз кунҷи Кабуд, мушзани ҷавон. акнун Акмал Убайдов дар ҳол бо дасти чап аз паҳлӯ зарбаро равон кард. як зарбаи ҳадаф раст ва ба қисмати шикам биариф ҳам як зарбаи дигар бо дасти чап ва мавқеияти хубтарро мегирад ӯ. вале мушзани ҷавон ҳам бубинем дар оғоз бо як нерӯи қавӣ дилпурӣ бар муқобили Акмал Убайдов истодагарӣ карда истодааст. зарбаи ӯ ба ҳадаф нарасид. ҳолати клинч як лаҳза ба миён омад. ҳоло фикр мекунам Акмал Убайдов ҳамон мавқеи мусоид барои зарбазаниро ҷӯё мешавад ва акнун равон кард. як зарба ҳук аз самти рост ва ин навбат ҳам боз аз паҳлӯ зарба мезанад Акмал Убайдов. албатта барои
این بوکسیونی جوان روبرو شدن با نفرانی ارزنده در خود یک ترس هم دارند، ولی با ایستگی تا راندهای بعدی فکر میکنم این چیز برطرف می شود. نسبت به رقابت های قبلی این روزانجی کمی فاصله هست، یعنی از حد زیاد نزدیک نمی شوند. حالتی کلینچ با میان آمد و اکمال اوبایدوف در همین حال هم ضربه میزند. اکمال اوبایدوف البته در مسابقات رسمی زیاد شرکت کرده است، از جمله در شامی باکس که در دوشنبه برگزار شد، در آنجا هم عنوان قهرمانی را به دست آورده بود و این شکل حرکت غیر قاعده هم بود فکر میکنم. و چگونه فشار میارد ابوبکر مرادزاده، مشتنی جوان بر مقابل اکمل اوبایدوف. دو مرتبه دیگر ضربه کنج کبود ابوبکر مرادزاده، ولی چندان هدفرس نبود. حرکت ها چرخش ها از هر گونه با همون اشاره ببینیم جب و فندی حریف دارد و یک ضربه از پهلو برای خود سر میدهد اکمل اوبایدوف. راوندی اول به انجام میرسد. احسن برای ابوبکر مرادزاده که بر مقابل اکمل اوبایدوف با تجربه در راوند اول تا جای خوب هنرنمایی کرد. حالا البته دو راوند دیگر در پیش است. ببینیم که در این راوند اول برتری دارد نماینده ختلون 2 ابوبکر مرادزاده 3-2 است. حسابی راوند اول او پیشرفت است. خب راوند دوم آغاز میگردد. اکمل اوبایدوف از کنج سرخ نماینده شهر دوشنبه، از کنج کبود ابوبکر مرادزاده از دسته ختلون 2. راوند اول بسیار جالب بود، دیدنی بود و توجه میکنیم که در راوند دوم اکمل اوبایدوف چگونه هنرش را نشان میدهد و ضربه های مستقیم با دست چپ از جانب ابوبکر مرادزاده 2 مرتبه معلوم است که اکنون جوانان مجدانهای جدید به عرصه رقابت میبرند و آن همین گونه رقابت پذیری را در مسابقات داخلی به میان میارند. این خیلی خوب است، چون اگر یک نفر همه وقت صدر نشین باشد این برای رشد کردن خودی همان مجدان چندان خوب نیست، چون رقابت پذیری همه وقت باید باشد. آن همین رقابت بسیار خوب است، مخصوصا برای اکمل اوبایدوف که او با رقیب ارزنده رو برو شده است. ببینیم دیگر از حد زیاد نزدیک نمی شود اکمل اوبایدوف. ضربه ها رو از دور روانه می کند، چون ابوبکر مرادزاده با یک روش خیلی خوب هنرنمایی کرده ایستاده است و ضربه با دست چپ باز از جانب خودی ابوبکر و این نوبت حریف را به نکداون روان می کند و تمام. اکمل اوبایدوف با دست چپ یک ضربه خیلی مستحکم روان کرد و حریفش را به نکداون فرستاد و اشاره داور هم همین بود که دیگر او رقابت را ادامه داده نمیتواند. پیش از مهلت اکمل اوبایدوف بالاخره توانست که از همان کسبیت بالای خود استفاده برد و حریفش را ناکام سازد.
хуб ҳунарнамоӣ кард барости Абубакр Муродзода аз дастаи Хатлонду аз кунҷи Кабуд, вале таҷриба аст. Olimpiada Ubayda Fakmal kunji surf maydonida meshawad. Акмал Убайдов роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ бурд. барои нишони тилло мубориза мебарад. Абубакр Муродзода нишони биринҷи вазни то 60 килограммро ба даст овард. Баринг даъват карда мешавад дар ҷуфти ҳаштум дар вазни то 60 килограмм. Зоидов Мехроҷ дар вазни аввал дар раунди аввал хеле фаъол буд Абубакр ва вале баъдан хуб Мехроҷ Зоидов ҷоизадори қаҳрамонии Осиё бо аз кунҷи сурх намояндаи вилояти Суғд ба майдон ворид мешавад дар вазни 60 килограмм марҳилаи нимниҳоӣ. Саид Мирзомуддин Мирзоев аз дастаи Душанбе аз кунҷи Кабуд ҳарифи Мехроҷ Зоидов аст. Кунҷи сурхи майдон Зоидов Мехроҷ. Мехроҷ Зоидов ҳам албатта як чеҳраи хуб аст, як нафаре ки якунун ҳунарашро ба таври арзанда дар мусобиқоти дохилӣ ва оҳистагӣ дар сабқатҳои байналмилалӣ нишон медиҳад. Хуб доварам ҳама чизро як бори дигар ба ин мушзанҳо мефаҳмонад. Ҳама чиз омода аст. Рафтем. Раунди аввал шурӯъ мегардад. Мехроҷ Зоидов аз кунҷи сурх аз вилояти Суғд намояндаи шаҳри Душанбе, Саид Мирзомуддин Мирзоев аз кунҷи Кабуд. Мутаваҷҷеҳ мешавем ки нерӯсанҷӣ чӣ гуна сурат мегирад. Мехроҷ аз кунҷи сурх бубинем фосила ва ҷеб равон мекунад зарбаҳоро мустақиман бо дасти чап ва аз паҳлӯ ду маротиба зарба мезанад Мехроҷ. бештар мо таваҷҷӯҳ кардем боксчиёни мо ана ҳамон фосилае ки ҳаст ҳамонро бештар истифода мебаранд ва зарбаҳои ҷеб ва кроссро равон мекунанд. аперкот камтар дида мешавад. зарбаҳои паҳлӯҳи ҳук ҳам ҳаст ва бо дасти чап бисёр зарбаи мустаҳкам мезанад. зарбаи кросс аз ҷониби Мирзоев аз кунҷи Кабуд. зарбаҳои ҳавоӣ ё зарбаҳои бидуни натиҷа зиёдтар дорад Мирзоев, вале фосиларо акунун наздиктар мекунад Мехроҷ Зоидов ва ду маротиба зарба ҳам равон кард аз паҳлӯ ва боз ҳам ҳук бо дасти чап ва ҳарифро ба танг меорад акунун Мехроҷ Зоидов. Мехроҷ Зоидов дар марҳилаи чаҳор як ниҳоӣ Идрис Мирзоев намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро шикаст дод, ба ин ҷо омад. Мирзоев бошад Аҳмадҷон Қодиров намояндаи Суғдро дар марҳилаи чаҳор як ниҳоӣ. ва бо дасти рост бисёр зарбаи мустаҳкам ҷеб ва боз аз паҳлӯ зарбазаниҳои Мехроҷ Зоидовро мо мебинем аз кунҷи сурх. албатта каме қадди баланд ва дастони дароз ҳам дорад ки ин хеле муҳим аст дар бокс. доштани қадди дароз, дастони дароз бисёр муҳим аст, чун дигар аз фосилаи дур имкони зарбазанӣ бештар ба миён меояд. ба ҳамин хотир Мехроҷро мебинем алка як фанди ҳариф бо дасти чап дорад ва баъдан бо дасти рост зарбаро равон мекунад. ва бо дасти чап як зарбаи мустақим ва боз аз паҳлӯ зарба мезанад Мехроҷ ва бештар худи Саид Мирзомуддин
мирзоев дар дифоъ аст. андак ба ҳуҷум мегузарад, вале зарбаҳои чандон дақиқ надорад аз кунҷи кабуд. вале зоидовро мебинем ки мустақиман зарба мезанад бо дасти чап. раунди аввал ба анҷом мерасад. дар раунди аввал чунин ба назар мерасид ки меҳроҷ зоидов фаъолтар буд ва ҳадафмандона зарба мезад. албатта таваҷҷӯҳ кунед, ана ҳамин гуна қиёфаи бисёрам хастанопазир хеле муҳим аст ва ин як характери хуби варзишгаронро нишон медиҳад ки дар ҳол хасташавии онҳо эҳсос намешавад. бибинем дар қиёфаи меҳроҷ зоидов ҳамин чиз эҳсос мешавад. акмал убайдов аллакай дар ин вазн роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ бурд. ғолиби ин ҷуфт дар марҳилаи ниҳоӣ бо акмал убайдов рақобат хоҳад кард. хуб, раунди дуюм оғоз шуд. меҳроҷ зоидов аз кунҷи сурх якбори дигар аз вилояти суғд, саид мирзомиддин мирзоев аз душанбе аз кунҷи кабуд, ки то ҳол зарбаҳои чандон ҳадафраси ӯро мо надидем. ишораи ҷеб бо дасти чап аз ҷониби зоидов. зарбаҳои қавӣ дорад аз кунҷи кабуд мирзоев, вале зарбаҳояш ҳадафмандона нестанд. як маротиба аз паҳлӯ зарба зад, ин навбат ба ҳадаф расид. ҳолати клинчро ба миён меоранд ва сарашро бояд боло карда баъдан рақобатро идома диҳад мирзоев. ин ишораи довар буд. ишора бо дасти рост як фиреб аст барои ҳариф аз ҷониби зоидов ва баъдан бо дасти чап бубинем ҳам аз паҳлӯ ҳам мустақиман зарбаҳоро равон мекунад. боз ду маротибаи дигар пайҳам зарба мезанад зоидов. ишораи ҷеб ва кросс наздиктар ва аз ҳолати аперкот ҳам истифода бурд зоидов, вале ҳар зарбае ки ӯ мезанад ҳадафмандона аст, мустақиман ва аз паҳлӯ. ой, дар ин ҳолат бубинем ҳамаи зарбаҳои равонкардаи меҳроҷ ба ҳадаф мерасанд. ҳарифро зери фишори шадид қарор медиҳад. бинем аз паҳлӯ ду маротибаи дигар ҳук ва акнун мураббии саид мирзомиддин мирзоев дигар иҷоза намедиҳад ки шогирдаш то бо охир муборизаро идома диҳад, чун аллакай дарк кард ки фишори меҳроҷ зоидов бештару хубтар аст. ба ҳамин хотир рақобатро ӯ боз дошт ва пеш аз муҳлат меҳроҷ зоидов аз кунҷи сурх намояндаи вилояти суғд дар ин рақобат пирӯз гардид, ба марҳилаи ниҳоӣ рафт. бар муқобили акмал убайдов барои медали тилло мубориза мебарад. ҳарифаш мирзомуддин мирзоев ба гирифтани медали биринҷӣ мушарраф гардид. хуб, таваҷҷӯҳ мекунем мо ба вазни 63.5 килограмм. дар ин вазн яке аз чеҳраҳои муҳим ва арзандаи бокси тоҷик Баҳодур Усмонов, қаҳрамони Осиё ва барандаи нишони биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон ҳунарнамоӣ мекунад. Баҳодур Усмонов аз кунҷи сурх ба майдон ворид мешавад.
аз кунҷи кабуд муҳаммадамин лутфуллоев намояндаи шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ ҳарифи баҳодур усмонови бо таҷриба аст. мирзо шамсиев мураббии соҳибтаҷриба ки нафарони зиёдро ба воя расонидааст, дар муваффақияти баҳодур усмонов саҳми хеле бузург дорад ва қабл аз рақобат ҳам ишораҳои мирзо шамсиев ба он аст ки аз кадом равиш бояд истифода кунад баҳодур усмонов. баҳодур усмонов албатта барои ин варзишгарони соҳибтаҷриба хеле муҳим аст дар мусобиқоти дохилӣ аввалин будани худро бояд исбот кунад. доварам албатта санҷишҳоро ҷиҳати тафтиш кардани он дастпӯшу дигар қоидаҳое аст ба анҷом расонед. ҳама омода аст. садои бонги довар ва рафтем. баҳодур усмонов аз дастаи душанбе аз кунҷи сурх аст. муҳаммадамин лутфуллоев аз шаҳру ноҳияи тобеи марказ аз кунҷи кабуд. акнун мебинем ки ин рақобат ба мисли рақобати акмалу байдов то ба охир идома намекунад ё ҳарифи ҷавон бар муқобили баҳодур усмонов маҳорати арзанда нишон медиҳад. баҳодур усмонов як фанд, як ҳамон ишораҳои гӯё зарбаравон мекардаро ҷониби ҳариф мекунад ва пайдо мешавад ба фикрам он лаҳзаҳои хубтар. ишораи баҳодур усмонов бо дасти чап ҳарифро фиреб медиҳад. маълум аст ки лаҳзаҳои хубтарро ҷӯё мешавад, вале аввалин шуда лутфуллоев зарбаи аввалро равон кард бо дасти чап. баҳодур усмонов дар фишор аст, вале то кунун зарбаи ҳадафрас надорад. ишораҳои ҷеб аз ҷониби лутфуллоев ва худи баҳодур ҳам бубинем фосиларо нигоҳ медорад ва андак зарбаҳоро аз ҳамон фосилаи дур равон мекунад. ҷеб ё кросс. бо дасти рост зарбаи лутфуллоев ҳадафрас буд аз паҳлӯ. баҳодур усмонов бештар бубинем ба бадани ҳариф зарба мезанад. ай навбат каме акнун зарбаи хубтар дошт баҳодур усмонов бо дасти рост. ва як зарбаи хеле хуб аз ҷониби лутфуллоев ба бадани баҳодур усмонов, вале ин гуна зарбаҳо барои усмонов чандон хатарнок нестанд. баҳодур усмонов майдонҳои зиёди мусобиқаҳои бонуфузро дидааст. бозиҳои осиёӣ, бозиҳои олимпӣ, қаҳрамонии ҷаҳон ва дигар мусобиқоти сатҳи бузург ва метавонад ки дар идома аз ҳамон таҷрибаи худ истифода барад. вале то кунун мо ягон ҷолибият ё зарбаҳои қавиро аз ҷониби баҳодур усмонов надидем. ҳариф хуб аст. ҳариф то кунун мавқеъҳои хубтарро пайдо мекунад барои зарба задан, ҳарчанд якам дар гурез аст, вале ба баҳодур иҷоза намедиҳад. бубинем зарбаҳои баҳодур то кунун ҳамто зарбаҳои ҳавоӣ ҳастанд, вале ҳадаф намерасанд. хуб, раунди аввал сипарӣ мешавад. инҷо мо барости бартарии чандон зиёди як нафарро мушоҳида накардем. ҳар дам дар ҳуҷум буданд, вале доварон нуқтасанҷона фикр мекунам ки ин ҳолатҳоро баҳодиҳӣ мекунанд. тавсияҳо мегиранд, махсусан барои муҳаммадамин лутфуллоев бисёр муҳиму саривақтӣ аст ки ҷавон аст ва маслиҳатҳои мураббиро ба хубӣ гӯш кунад барои бар муқобили баҳодур усмонов нерӯсанҷӣ кардан.
раунди дуюм оғоз мегардад. Бодур Усмонов аз кунҷи сурх аст ва Муҳаммадамин Лутфуллоев аз кунҷи кабуд. Мушзани шаҳрномаи тобеи ҷумҳурӣ ки ҳамин ҳоло дар фишор аст, бароси хуб ҳунарнамоӣ мекунад. ишораи Бодур Усмонов бо дасти чап ҷеб ишора мекунад ва мавқеъро ҳам ба ҳариф танг мекунад, вале зарбаҳо нест. 1-1 акнун фаъолтар мешавад Усмонов, вале худи Лутфуллоев ҳам бо дилпурӣ зарба мезанад. ҳаракатҳо ба ҳар самт рафтани Лутфуллоев барояш хуб аст, чун агар дар як мавқеъ истода зарба занад, шояд Бодур Усмонов аз фурсати хубтар истифода барад. Аз паҳлӯ бо дасти чап зарбаи Усмонов ҳук ба ҳадаф расид ва ду маротибаи дигар зарбаҳо бубинем аз фосилаи наздик зада мешаванд. ҳолати клинч як лаҳза ба миён омад, аммо боз дарҳол рақобат идома кард. Усмонов акнун бо оҳистагӣ ҳаракатҳояшро бештар мекунад, чун ӯ бояд исбот кунад дар ин вазн рақами аввал буданашро дар Тоҷикистон. албатта тавре мо болотар ишора кардем, 131 нафар думандовталабони унвони қаҳрамонӣ дар Тоҷикистон имсол ширкат карданд. ин хеле хуб аст ки шумораи бештар ҳунарашонро нишон доданд ва чандин чеҳраҳои нав ҷавонони лаёқатманд албатта дар чемпионати имсола пайдо гардиданд ва ҳунари худро ҳам ба таври шоиста нишон доданд. махсусан ҳамин нафаре ки бар муқобили Бодур Усмонов нерӯсанҷӣ дорад, то кунун ҳунараш қобили таҳсин аст, чун бар муқобили ин гуна муштани бо таҷриба ҳаракатҳо, зарба задан ва бидуни тас ҳаракат кардан воқеан ҳам хислати хуби варзиширо нишон медиҳад. зарбаҳои бо дасти чап равон кардаи Бодур Усмонов бенатиҷа ва як маротиба аперкотро ҳам истифода бурд. ин навбат кросс мустақиман ва ҳолати кленч ба миён меояд. хоб, раунди дуюм ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ расид. дар ин раунд ҳам чандон зарбаҳои хубу нишонрас зиёд набуданд, вале фикр мекунам чанд маротибае ки Бодур Усмонов имкон пайдо кард, ӯро дар ин раунд пешсаф ҳам медонанд доварон, вале инро ҳоло раунди сеюм нишон медиҳад. тавсия ва ишораҳои Мирзо Шамсиевро ҳам мо дидем барои Бодур Усмонов. раунди сеюм раунди ҳалкунанда ҳам оғоз мегардад. хеле муҳим аст, махсусан барои Баҳодур Усмонов. ӯ дигар акнун медонад ки дар раунди ҳалкунанда чӣ гуна ҳаракат кунад. пайваста фишор ва бо дасти чап зарбаи равонкардаи Лутфуллоев ҳадафрас буд. бинем чӣ гуна дар ҳаракат аст, ба ҳар самт меравад. ҳаракат бо пойҳо, мавқеъи хуб ишғол кардан аз ҷониби Лутфуллоев. ишораи Бодур Усмонов аз фосилаи дур, зарбаҳои пайҳам, аммо чандон ҳадафрас нест. бо дасти чап ду маротиба аз паҳлӯ зарба мезанад.
усмонов ва ба рӯи худ зарбаи хеле мустаҳкамро иҷозат дод Баҳодур Усмонов. Лутфуллоев зарба мезанад 1-1 бо дасти чап мустақиман, вале фосиларо аз ҳад наздик мекунад Усмонов ва баъдан ҷониби ҳариф зарба равон мекунад. бубинем ҳамун ҳаракатҳо, рақсҳои бо даст, дилпурӣ аз ҷониби варзишгари ҷавон Лутфуллоев ба хубӣ эҳсос мешавад. ана ҳамин гуна нерӯсанҷиҳо дар муқобили рақамҳои як, яъне он чеҳраҳои арзандаи бокс хеле муҳим ҳастанд, то ҷавонони дигар дилгарм шаванд барои рақобат. ба мисли рақобатҳои қаблӣ, махсусан бар мисли нерӯсанҷи Акмалубайдов бар муқобили ҳарифаш ки пайваста зарбаҳои хеле ҳадафрас доштанд, мо дар ин нерӯсанҷӣ надидем. Вале гапсари он аст ки ҳамон зарбаҳое ки 1-1 Баҳодур Усмонов бубинем равон мекунад, ба рӯи ҳариф мерасанд. раунди сеюм бисёр раунди ҳалкунанда аст ва метавонад ки Баҳодур Усмоновро дар ин рақобат пирӯз гардонад. раунди сеюм ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ наздик мешавад. ҳамоно фишори Баҳодур Усмонов барои гирифтани бештари имтиёзҳо ё зарбаҳои ҳадафрас идома дорад ва боз инҷо ҳам ҳаракати хеле хуб дошт Лутфуллоев. барости ҳунараш хуб буд ҳамин мушзани ҷавонро. خب بهادر عثمانov از کنج سرخ در این رقابت پیروزی را به دست آورد، به مرحله نهایی رفت و غفوروف لطفاللویف محمد امین لطفاللویف با گرفتن نشان برنجی مشرف می‌گردد. Kunji Surki Maydon, Gafurov Ruslan, Kunji Kabuli Maydon, Muibali Konov Damir. خب اکنون مرحله نیمنهایی باز در وزن 63 از 5 کیلوگرم آغاز می‌گردد
خب руслан ғафуров аз кунҷи сурх намояндаи душанбе бар муқобили дамир муйбалихонов аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аз кунҷи кабуд бо ҳам нерӯ месанҷанд. инам марҳилаи нимниҳоӣ аст. ғолиби ин ҷуфт бар муқобили баҳодур усмонов дар марҳилаи ниҳоӣ ҳунарнамоӣ хоҳад кард. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин рақобат. ҳуҷумҳои пайваста, зарбаҳои ҳадафрас. муйбалихонов аз кунҷи кабуд бибинем бечораҳояш ҳаст, зарбаҳояш ҳадафрас ҳастанд. чӣ гуна фишорро ӯ бештар мекунад. пайваста бубинем муйбалихонов аз кунҷи кабуд зарбаҳоро мустақиман равон мекунад. ва ин навбат аз паҳлӯ ҳук ду маротибаи дигар бо дасти чап ва ин навбат акнун фосиларо каме дуртар мегирад. ҷеб равона мекунад ва ин навбат кросс. ҳолати клинч ҳам як лаҳза ба миён омад. аз оғоз чун мушоҳида мекунем ҳарду ҳам дар фишор ҳастанд, вале муйбалихонов дар чанд ҳолат зарбаҳои ҳадафрас ҳам дошт. дифои хубтар дорад худи ғафуров. пайваста бубинем зарбаҳо ҳадафрас ҳастанд. фишорро чун мебинем хеле бештар аст. бадварам ишора мекунад ки бояд қомати росо сарро бардошта ҳунарнамоӣ кунанд. ҳарду зарбаҳои охир беҳадафмандона нестанд. ва бо дасти чап аз паҳлӯ зарбаи ғафуров. раунди аввал ба анҷом мерасад. як нафаси тоза мегиранд ҳарду мушзанҳо ва нерӯсанҷиро боз дар раунди дуюм идома медиҳанд. нуқтаҳои муҳим аз ҷониби мураббиён албатта фаҳмонида мешавад. раунди дуюм оғоз гардид. дар раунди дуюм боз ба мисли раунди аввал фаъолиро муйбалихонов аз кунҷи кабуд намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бардошт мегирад. ҷеб фосила нигоҳ дошта мешавад ва як зарбаҳо ҳам равона мегардад. довар инҷо рақобатро боз медорад. ҳамон ба истилоҳ капаи кунҷи кабуд ба замин афтод аз даҳонаш. ҳам довар ишора мекунад ки бояд дигар такрор нашавад ҳамин ҳолат. ҳарду ҳам бубинем пай ҳам зарба мезананд
мустақиман аз паҳлу ду маротибаи дигар ҳук бо ҳам бо дасти чап ҳам бо дасти рост равона мекунад муҳибалихонов. вале ғафуров ҳам бубинем зарбаҳои кӯтоҳ аз наздик мустаҳкам равона мекунад. аз паҳлу бори дигар беист бидуни фосилаи чандон зиёд зарбазаниҳо пайваста аз ҷониби ҳарду ҳаст. як тафовути дигари ин рақобат аз рақобатҳои дигар дар он аст ки фосила хеле наздик нигоҳ дошта мешавад. ва бо дасти рост зарбаи хеле мустаҳкам аз паҳлӯ равона мекунад Руслан Ғафуров. ва инавбат мустақиман ҷеб ва боз аз паҳлӯ бо дасти чап дифои бештар ҳам дорад Дамир. вале дар ду зарбаи охир аллакай натавонист ки дифои хуб кунад. ҳолати клинч ё часпишам ба миён омад. се зарбаи дигар дар сониҳаҳои поёнӣ раунди дуюм равона кард Ғафуров. ҳолати клинч. боз акунун ҳамон даҳонпӯш ё ба истилоҳ капаи Дамир Муҳибалихонов аз даҳонаш афтод ва раунди дуюм ҳам ба анҷом расид. ҳарду ҳам хуб дурахшиданд дар раунди дуюм. зарбаҳо аз ҷониби ҳарду ин мушзанҳо ба айновбат гирифта шуд. ҳаракатҳо хеле хуб буд, вале нуқтаҳои асосиро инҷо доварон тафтиш хоҳанд кард. ҳар чизе ки ба гӯши шогирдон мегӯянд мураббиён, ин хеле муҳим аст. раунди сеюм раунди ҳалкунанда барои ҳарду ин варзишгарон. акнун дар раунди сеюм бештар нуқтаҳои муҳим ва зарбаҳои ҳадафрасро ба инобат мегиранд доварон. дифоъ мекунад инҷо Ғафуров аз кунҷи сурх. Руслан Ғафуров аз кунҷи сурх. бори дигар ёдар мешавем ки аз дастаи Душанбе ва Дамир Муҳибалихонов аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз кунҷи Кабуд ки ҳоло мебинем бисёр зарбаи мустаҳкам аз паҳлӯ равона мекунад Дамир Муҳибалихонов. вале муҳимтар он зарбаҳои ба инобат гирифта мешаванд ки ҳадафмандона ҳастанд ва ба сару рӯи ҳариф мезананд, мерасанд аниқтараш. бештар дифоъ мекунад инҷо Ғафуров.
вале худи Дамир Муйбалихонов дар лаҳзаҳои охир зарбаҳоро зиёдтар равона мекунад. аз фосилаи наздик зарбаҳо хеле бештар мешаванд. як ишораи ҷеб аз ҷониби ғафуров аз кунҷи сурх, вале фишори Дамир барои танг кардани мавқеи ҳариф бештару беҳтар мегардад. зарбаҳои мустақим ва ҳолати клинч ба миён омад. раунди сеюм ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ наздик мешавад, вале мо танҳо фишор ва зарбазанӣ ҳарду инро дидем. хуб, раунди сеюм ҳам ба анҷом мерасад, раунди ҳалкунанда ва қарори ниҳоиро акнун мо мунтазир мешавем ки чӣ гуна ҳунарашонро ҳарду ин нафарон нишон доданд. дар ин ҳолҳои ғолибият ба Ғафуров Руслан. хуб, кунҷи сурх Руслан Ғафуров дар ин рақобат пирӯзиро ба даст овард ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кард ки бар муқобили Баҳодур Усмонов нерӯсанҷӣ мекунад. дӯстони азиз, ман Сорбон Мисаев то ин дам рақобатҳоро барои шумо шарҳ додам. дӯстдори варзиш бошед, бо варзиш бимонед. хайр. дуруд дӯстони арҷуманд, мухлисон ва ҳаводорони шабакаи варзиш, хосатан он нафароне ки ба риштаи бокс таваҷҷӯҳ доред. акнун аз марҳилаҳои нимниҳоӣ чемпионати Тоҷикистон оид ба бокс шуморо ошно мекунем. ядовар мешавем ки чемпионати Тоҷикистон оид ба бокс дар соли 2025 миёни калонсолон дар шаҳри бостонии Хуҷанд баргузор гардид ва мо таваҷҷӯҳ мекунем ба вазни то 67 килограмм. дар марҳилаи нимниҳоӣ Шуҳрат Саломатов аз кунҷи сурх ба майдон ворид шуд ва ин бошад ҳарифаш Шамшер Саидов аз дастаи шаҳри Душанбе, яке аз боксчиёни бисёр ҳам хубу ояндадори кишвар. ва ин рақобат акнун рақобати ҷолибу диданӣ хоҳад буд. ҳарду ҳам албатта дар мусобиқоти дохилӣ ҳунари хуб доранд, вале Шамшер Саидов аллакай майдонҳои бузургтарро бештару хубтар дидааст. Саломатов Шукрат. Кунҷи кабуди майдон Саидов Шамшер. хуб, ҳамин тавр акнун доварамон тибқи қоида рисолате ки бардошт дорад тафтиш кардани варзишгарон ҳамин ҳолатро ҳам аз назар мегузаронад, ин ҳолатро иҷро мекунад ва баъдан барои боз қоидаҳои дигаре ки дар рафти рақобат иҷоза нестанд. хуб, ҳарду мушзанҳо омода ҳастанд, доварон омода, рафтем. хуб, аз кунҷи сурх Шуҳрат Саломатов, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, аз кунҷи кабуд Шамшер Саидов,
шаҳри Душанбе. Аввалин ҳаракатҳои Шамшер Саидов дарҳол ба бадан зарба мезанад. Ин мушзан ва як лаҳза пояш лағжид. хуб, дар ин рақобат хоҳу нохоҳ мо фишори зиёд ва зарбаҳои бешуморро хоҳем дид, чаро ки бо ҳузури Шамшер Саидов зиёди рақобатҳо ҳамин гуна мешавад. вале ҳоло идомаи нерӯсанҷӣ ин чизро барои мо шумо нишон медиҳад. вале ба ҳар ҳол як аз ҳарду ҷониб фишор ҳаст. бубинем, Шамшер ҳарифро ба танг меорад, ба ин кунҷ, ба он кунҷ равона мекунад ва бубинем зарбаҳои кӯтоҳ ва нишонрасро ҳам анҷом медиҳад. мушзане ки аз кунҷи кабут аст. Шамшер акнун ба оҳистагӣ Саломатов ба ҳар кунҷ ҳаракат мекунад, кам аз зарбаҳои Шамшер мегурезад, вале бидунем як маротиба аз паҳлӯ бо дасти рост ва зарбаи дигари Шамшер бенатиҷа, аммо бисёр зарбаҳои қавиву мустаҳкам равона мекунад Шамшер Саидов. дар кунҷи майдон Арифро қарор додааст, пайҳам зарба мезанад ва ба шиками Ариф ҳам як зарбаи хеле сахт дошт Шамшер. мустақиман аз паҳлӯ ҳук ду маротибаи дигар бо дасти рост ва ҷеб ишора мекунад бо дасти чап Шамшер Саидов. бубинем бо ҳамон наздик шуданҳо бо ҳаракатҳои бадан чӣ гуна зарбаҳоро пайҳам равона мекунад Шамшер Саидов. бо дар оғози рақобат ҳам ишора кардем ки таҷриба ва малакаи Шамшер Саидов хубтару беҳтар ҳам ҳаст. бо дасти чап як зарбаи хуби дигар дошт Шамшер. ҷавобҳои Саломатов ҳаст, вале ба таври чашмрас ё нишонрас камандар кам аст. дифои хуб ҳам дорад Шамшер. бубинем ин навбат кросс чӣ гуна зарбаи бо якҷоягӣ бо иҷрои бадан ва ин зарбаҳо бубинем пайҳам ин навбат ба бадани Ариф зарба мезанад Шамшер. зарбаҳои ҷеб ишора кардани Саломатов бенатиҷа аст. ва бо дасти чап мустақиман зарбаи хеле мустаҳкам дошт Шамшер. ҳолати клинч ба миён меояд. аз ҳар мавқее ки барояш мувофиқ аст Шамшер зарба мезанад. аз паҳлӯ бо дасти рост як зарба ҳам дошт. инҷо Саломатов ва бори дуюм инҷо зарбааш ба ҳадаф нарасид. хуб, раунди аввал ба поён мерасад. бисёр шурӯи хуб, оғози хеле ҷолиб аз ҷониби ҳарду ин боксчиён нишон дода шуд. Шамшер Саидов дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ Муҳаммадалӣ Ҷамилов аз дастаи Душанберо шикаст дод. баъдам ба марҳилаи нимниҳоӣ омад Шӯҳрат Саломатов бошад. Аҳтамшо Умаршои Аҳтамшо аз дастаи Хатлондуро аз сади рӯи худ берун кард ва баъдан ба ин марҳила омад ва мубориза хеле акнун шадид идома хоҳад кард, чун инҷо гап сари роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. раунди дуюм ҳам оғоз мегардад. бори дигар ёдам мешавем ки сурхпӯш Шӯҳрат Саломатов аст аз дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. кабудпӯш Шамшер Саидов аз дастаи шаҳри Душанбе. ба мисли раунди аввал ин раундам бисёр хуб шурӯъ шуд. бубинем боз ҳам зарбаҳои пай дар пайи Шамшер Саидов мустақиман зарба мезанад, хеле мустаҳкам ва аз масофаи наздик бештар ҳаракат мекунад ки зарбаҳоро равон кунад Шамшер Саидов. ба бадани ҳариф чанд маротибаи дигар зарба зад. ин ҳам ба он хотир аст ки вақти зарбаҳо ба бадан зада мешавад, ҳариф маҷбур аст ки рӯи худро раҳо кунад, ба дифои қисмати поёнӣ гузарад ва боз имкони зарбаҳо ба сари рӯи ҳариф пайдо мешавад. бо дасти рост як ҳаракати хеле хуби дигар аз ҷониби Шамшер Саидов. азбаски Шамшер қади баланд ва дастони дароз надорад, кӯшиш мекунад ки ба ҳариф хеле наздиктар шавад ва баъдан зарбаҳоро ҳам равона кунад ва то ҳамин лаҳзаҳо ӯ муваффақ ҳам мешавад.
ва ин зарба албатта ғайриқоида буд аз ҷониби Шӯҳрат Саломатов ва мустақиман зарбаи дасти чап аз ҷониби Шамшер Саидов. бубинем беист зарбаҳоро пай ҳам равона мекунад Шамшер, як ҷавоб ҳам мегардонад Саломатов аз кунҷи сурх, вале ба мисли Шамшер на. албатта хеле муҳим аст барои нафароне ки чеҳра ҳастанд дар мусобиқоти дохилӣ, хеле муҳим аст ки ҳамин гуна худро фаъолтар нишон диҳанд аз ҳарифон. ҳук ва боз бо дасти чап як зарбаи канории дигар аз ҷониби Шамшер Саидов ва акнун билохира як зарбаи чап ҳам дошт ва бори дуюм бо дасти рост зарбаи бисёр мустаҳкам мезанад Шӯҳрат Саломатов бо дастпӯшҳои сурх аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. нисбат ба Шамшер албатта қаду баст ва дастони дароз дорад Шӯҳрат Саломатов. бо дасти рост зарбаи мустаҳкам ва ҳук ду маротибаи дигар ва як лаҳза аперкотро мехоҳад истифода барад Шамшер, аммо чандон бо муваффақ набуд. вале зарбаҳои кӯтоҳ ва аз фосилаи наздик аз ҷониби Шамшер Саидов хеле хуб ҳам ба назар мерасад. ҳолати клинч ба миён омад. раунди сеюм ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ наздик мешавад. раунди дуюм ҳамин тавр раунди дуюм ҳам ба анҷом расид. фикр мекунам дар ин раунд ҳам фаъоли Шамшер Саидов бештару хубтар буд. мо роҳи таъин намудаи ҳарду ин боксчиро гуфтем ки чӣ гуна ба инҷо омаданд ва як қадами дигар барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ боқӣ монд. тавсияҳо ҳам аз ҷониби мураббиён барои хубтар кардани ҷараёни рақобат ба дастбарғарони худ равона мегардад. раунди сеюм ва ҳалкунанда барои муайян кардани нафари муваффақ ҷиҳати роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ. бори дигар ёдовар мешавем ки сурхпӯш аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст Шӯҳрат Саломатов ва кабудпӯш аз дастаи Душанбе Шамшер Саидов нерӯсанҷӣ барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ вазни 67 килограмм. ва боз ба монанди раундҳои аввал ҳаракатҳои Шамшер хеле зиёд аст. пайваста зарба мезанад аз масофаи наздик, вале кам ба рӯи худ зарбаҳо ҳам сар медиҳад Шамшер. фосилаи наздик аз паҳлӯ ду маротибаи дигар ҳук иҷро мекунад Шамшер Саидов ва ба шиками ҳариф зарба мезанад. ин ҳам гуфтем ба хотири мавқеиятро боз пайдо кардан ҷиҳати зарбаҳо ба қисмати болоӣ. дифои хуб ҳам дорад Шамшер Саидов. бубинем зарбаҳои ҳарифро чӣ гуна хуб дифоъ мекунад. намегузорад ки ба сари рӯю ҳариф зарба занад, вале худ зуд ба ҳуҷум мегузарад. бовар кунед амин аз наздик ҳаракат кардану баъзе зарбаҳое ки Шамшер иҷро мекунад ба монанди Майк Тайсон аст. ҳамин гуна равишро ин нобиғаи бокс бештар истифода мекунад. нағмаҳо ва бо дасти рост бисёр ҳам ҳук хеле дар сатҳи олӣ иҷро шуда аз ҷониби Шамшер ва боз пайваста зарба мезанад. каме хаста гардидааст Шӯҳрат Саломатов, ҳолати клинчро ҳам ба миён меорад, вале ин чиз фикр мекунам дигар барояш кӯмакрасон нахоҳад шуд, зеро акнун пайдар ҳам фишорҳои Шамшер Саидов бештар мешавад. ба бадани ҳариф ба сару рӯи ӯ зарбаҳои бешумор мезанад ва ин навбат бо дасти чап ҳук бисёр диданӣ ва саривақтӣ буд аз ҷониби Шамшер. акнун дар фосилаҳои дақиқаҳои поёнӣ ҳам бубинем як фурсат пайдо мекунад Шӯҳрат Саломатов барои зарба задан.
ва бо дасти чап бисёр зарбаи мустаҳкам дошт Шамшер. Бубинем бештар аз ҳамон ҳук ё зарбаҳои паҳлӯҳӣ истифода мебарад. аз зарбаҳои канорӣ Шамшер Саидов мустақиман камтар зарба мезанад. чун мо болотар ишора кардем, дастонаш чандон дароз нест, ба ҳамин хотир наздик мешавад аз паҳлӯ ва бештар ба шикам зарба заданҳои Шамшерро мо мушоҳида мекунем. бинем чӣ гуна хуб ҳаракат мекунад Шамшер Саидов ва дар охир фаъоли Шӯҳрат Саломатов ҳам мушоҳида шуд. хуб, раунди сеюм ҳам ба анҷом мерасад дар ин нерӯсанҷӣ дар вазни 67 килограмм ва ҳоло қарори ниҳоии доваронро интизор мешавем. Али Бобоҷонов мураббии соҳибтаҷриба барои Шамшер Саидов албатта тамрин медиҳад ва ҳоло фикр мекунам аз ин натиҷаи гирифтаи бале билохира Шамшер Саидов аз кунҷи кабуд бо фишорҳои хеле зиёд ва ҳаракатҳои ҷолибаш тавонист ки пирӯзиро ба даст биёрад. роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ бурд Шамшер Саидов ва Шӯҳрат Саломатов ба гирифтани медали биринҷии вазни 67 килограмм мушарраф шуд. дар вазни то 67 килограмм Гуломов Файзали кунҷи сучи майдон. акнун боз марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 67 килограмм Файзали Гуломов аз кунҷи сурх намояндаи шаҳри Душанбе ба майдон ворид мешавад. Искандар Ҳусейнов аз вилояти Суғд аст. аз кунҷи кабуд ҳарифи Файзали Ғуломов хоҳад шуд. мо қаблан ҳам дар гузоришҳои гузашта барои шумо гуфта будем ки чемпионатҳои Тоҷикистон оид ба бокс ҳамакунун дар сатҳи хубтару беҳтар сулҳои охир баргузор мешаванд ва беҳтаринҳо ҳам ба дилхоҳ мусобиқаҳои бонуфуз сафарбар мегарданд. аз ҳамин хотир ҳам миёни наврасону ҷавонон калоншулон мо дар риштаи бокс натиҷаҳои беҳтарро ҳам ба даст меорем. хуб, ҳарду ҳам андари майдон мешаванд ё ба истилоҳ болои ринг мебароянд ва довар баъд аз тафтиш баъд аз амал анҷом додани он тартиб қоидаҳои муайяншуда ҳарду ин муштзанҳоро ба рақобат даъват мекунад. ба кунҷҳои худ мераванд ва баъд аз бонги довар садои довар рақобат оғоз мешавад. ҳама чиз омода аст, ишора мекунад довар. рафтем. аз кунҷи сурх Файзали Ғуломов аз дастаи Душанбе, аз кунҷи кабуд Искандар Ҳусейнов аз вилояти Суғд. марҳилаи нимниҳои вазни 67 килограмм бисёр бо суръат шурӯъ мешавад ин рақобат. акнун дастони дарозтар дорад варзишгар аз кунҷи сурх Файзали Ғуломов ва метавонад ки аз ҳамин ҷеб ё кросс бештар истифода барад аз фосилаи дур. ин ҳамин ишораҳо ҳам ба ҳамун хотир аст. бубинем як фиреби ҳариф аст. як ишора мекунад бо як қисми бадан ва бубинем зарбаҳоро аз дур равон мекунад. мушзане ки бо дастпӯшакҳои сурх аст. акнун ин нерӯсанҷӣ каме бо гирифтани фосила сипарӣ мешавад ба мисли рақобати Шамшер Саидов ва ҳарифаш Шӯҳрат Саломатов ки қабл аз ин буд ки пайваста дар фишор буданд. ҳарду зарбаҳо аз наздик равона мешуданд, вале ин нерӯсанҷӣ каме фарқ мекунад. бештар онҳо ҳарди ин иштирокчиён аз дур зарбаҳоро равон мекунанд. ҷеб ва кросс ба бадани ҳариф ҳам зарба заданӣ шуд
файзали ғуломов, вале ду зарбаи охираш чандон ҳадафрас нест. дифоъ ҳам мекунад инҷо искандар ҳусейнов. мехост наздик шавад ҳусейнов, вале аз ду паҳлӯ зарбаҳои худро равон кард файзали ғуломов. ана ҳамин бо пойҳо бубинед ҳаракат кардану як қоматро хам кардан. ана ҳамин гуна рақсҳои зебое ки аз ҷониби файзали ғуломов аст, ин хоси ҳамин бокс аст. бояд ҳамин гуна ҳаракатҳо бошанд ҷиҳати мавқеъро хубтар кардан ва боз аз сари нав ҳамон зарбаҳоро равон кардан. будем бештар бо дасти чап ишора мекунад ҷеб ва як бо дасти рост зарбаҳои мустаҳкам равона мекунад файзали ғуломов аз кунҷи сурх. дасти рост танҳо барои бубинем омода шудан ва мавқеъи муайян ки пайдо шуд, дарҳол зарба равон мешавад. ана ҳамин ҳаракатҳо барои ғуломов бисёр муҳим аст. бубинем ба ҳар кунҷ меравад, ин ҳуши ҳарифро ба дигар су ҷалб мекунад ва баъдан метавонад ки зарба занад. ана акнун бо дасти чап аз паҳлӯ як зарбаи файзали ғуломов ҳадафрас буд. дар сониyaҳои поёнӣ фаъолтар мешавад искандар ҳусейнов. раунди аввал ба анҷом расид. агар таври дигар гӯем, ин раунди аввал метавонад як марҳилаи омӯзишӣ барои ҳарду ин варзишгарон бошад. чаро аз равиш, аз тактикаи якдигар огоҳ мешаванд ва акнун аз раунди дуюми сеюм боз рақобат ҷолибтар, хубтар сурат мегирад. хоб, файзали ғуломов дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ темур назаров аз дастаи шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳуриро шикаст дод ва баъдан ба ин марҳила омад искандар ҳусейнов бошад, намояндаи шаҳри душанбе абубакр абдуллоевро дар даври чаҳор якниҳоӣ ноком кард ва баъдан ба даври нимниҳоӣ баромаданд ҳарду ин мушзанҳо ё боксчиён. خب اکنون توصیه ها رو گرفتن، یکم نفسی تازه گرفتن، هر دو راوند دویم آغاز می شود. فیضعلی غلاموف از دوشنبه از کنج سرخ است، از کنج کبود اسکندر حسینوف از ولایت سوخت. اکنون راوند دویم خواهان آخوا انا همین گونه جریان خوبتر کسب میکنند، ضربه ها خواهان آخوا اجرا می شوند و تلاش برای گرفتن امتیازی در کاری. اشاره ها و نه این شکلی حرکت از جانب اسکندر حسینوف غیر قاعده هم بود. حریف رو داشتن و بعدا ضربه زدن این در قاعده های بوکس رایج نیست. فاصله نگاه داشته میشد و از دور ضربه ها روانه کرده می شود. دو مرتبه اونیم پای هم ضربه های کراس و جیب رو روان کرده ایستاده است فیضعلی غلاموف. ولی ببینیم نسبت به فیضعلی حریفش از کنج کبود اسکندر حسینوف میخواهد از نزدیک فاصله رو خیلی نزدیک کند بعدا ضربه زند و بعدا ضربه زدن های غلاموف رو هم دیدیم. همان روشی که از آغاز شروع کرد همان روش می رود برای فیضعلی غلاموف از کنج سرخ فاصله و ضربه های از دور. جیب یک کم ترس یا یک چی گویم از تجربه هم دیگر فکر میکنم شناخت خوب هم دارن که نزدیکتر نمیشوند، ولی یک ضربه های فیضعلی غلاموف از کنج سرخ نشان رس هم هستند. البته در این میان ما باید سهم مربیان رو هم خیلی خوب ارزیابی کنیم که
боисагӣ дар минтақаҳои гуногуни кишвар чеҳраҳои арзанда ҳам ба воя мерасанд ва ин метавонад ки ба рақобатпазирии чемпионатҳо таъсири хуб расонад. аз вилояти суғд, хатлон, бадахшон, шаҳри ноҳияи тобаи ҷумҳурӣ аллакай чеҳраҳои нав дар риштаи бокс пайдо шуданд. бисёр ин умедворкунанда аст ва ду маротиба зарбаҳоро пайҳам равон мекунад Файзалӣ Ғуломов аз кунҷи сурх. аммо зарбаҳои задаи Искандар Ҳусейнов чандон нишонрас нестанд, ҳарчанд равона мекунад бисёр сахт, вале на. хуб, раунди дуюм ҳам ба анҷом мерасад. садои мураббиён ҳам ба гӯш мерасад. ба шогирдон ишора мекунанд ки бештар кор кардан дар кор, зарбаҳоро зиёдтар равон кардан дар кор, чун асоси бокс ҳамон зарбаҳои равон карда ва зарбаҳои ҳадафрас аст ки бештар ба сари рӯи ҳариф ҳадафнок зарбаҳо зада шаванд. нисбат ба дигар намудҳои варзиш мо мухлисонро кам мебинем дар беш аз ҷойҳои интолор дар чемпионати Тоҷикистон. оид ба бокс, раунди сеюм оғоз мегардад. раунде ки тақдири ин нерӯсанҷӣ аллакай ҳал мешавад дар ин раунд. ба ҳамин хотир ҳар як ҳаракат ва зарбаҳои ин ду нафар аз ҷониби доварон ба хубӣ байнобат гирифта мешавад. бубинем ана ҳамин зарбаи охири дасти рости хеле хуби Искандар Ҳусейнов аз кунҷи кабуд ҳадафрас буд. зарбаро аз масофаи наздик бисёр хуб ҳаракат кард ба самар расонид. ва инҷо баръакс накдаун ҳисоб карда мешавад аз ҷониби довар, вале худи Искандар Ҳусейнов мегӯяд хуб аст, чизе нест, ман метавонам идома диҳам. боз ҳисоб карда мешавад ҳамин ҳолат. бори дуюм иҷоза намедиҳад дигар довар ба ҷараёни ин нерӯсанҷӣ ва пеш аз муҳлат тавонист Файзалӣ Ғуломов аз дастаи шаҳри Душанбе ҳарифро шикаст бидиҳад, ӯро маҷбур кунад ки дар пеш аз муҳлат таслим шавад ва ҳамин тавр Файзалӣ Ғуломов ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. Искандар Ҳусейнов ҷои сеюмро ишғол кард. аз кунҷи сурх Файзалӣ Ғуломов дар вазни 67 килограмм пирӯз омад ва ба марҳилаи ниҳоӣ рафт. дар вазни то 71 килограмм Маҳкамов Довуд, кунҷи сурхи майдон. ба вазни 71 килограмм таваҷҷӯҳ мекунем акнун дӯстони арҷуманд. марҳилаи нимниҳоӣ дар экранҳои мову шумо бо либосҳои сурх, дастпӯшҳои сурх Довуд Маҳкамов аз дастаи видояти суғд ба майдон ворид гардид. ҳарифаш Хусрав Холиқов аз дастаи Хатлон 2 аст. аз кунҷи кабуд як нерӯи бисёр ҳам хуб ба майдон ворид мешавад. аз кунҷи кабуд Хусрав Холиқов дар даври 4-1 ниҳоӣ озод буд. мустақиман рақобатро аз даври нимниҳоӣ оғоз мекунад.
шуруъ мекунад. худи довуд маҳкамов дар марҳилаи аввал озод буд. ҳарду рақобатҳоро аз даври чаҳори якниҳоӣ оғоз карданд. абдуллоев муҳин аз дасти ҳамин довуд маҳкамов шикаст хӯрд ва забиҳулло ашуров аз дасти хисрав холиқов ва ҳарду акнун рӯёрӯи ҳамдигар дар марҳилаи нимниҳоӣ қарор гирифтанд. хуб, рақобат оғоз мегардад. акмал амирзода довари рӯи майдон ҳам амр кард ва рақобат шурӯъ шуд. хуб, довуд маҳкамов сурхпӯш аст. аз суғд ҳарифаш хисрав холиқов аз дастаи хатлонду аз кунҷи кабуд ки каме қадди паст дорад ва бубинем бо дифоъ мехоҳад наздиктар шавад ва баъдан зарба занад. ва ишора мекунад довар ҳам ки бокс кардан дар кор, яъне фаъол будан дар кор. аввалин клинч. таваҷҷӯҳ кунед, пайваста он нафароне ки каме аз ҳарифонашон қадди баланд ё дастони дароз доранд, фосиларо нигоҳ медоранд. ин албатта маъмулӣ аст, чун имкон пайдо мекунанд ки аз дур зарбаро равон кунанд. бубинем, ба дигар самт ишора мекунанд, ҳамон ҳолатҳои ҷебро ва зарбаро бо дигар даст равона мекунад. аз кунҷи сурх довуд маҳкамов, вале фосиларо хеле наздик мегирад хисрав холиқов. ҳамин дастони боло, дифоъ кардани рӯй бисёр бисёр муҳим аст ва дарҳол баъдан зарбаҳоро равон кардан. бо дастии чап як зарба аз паҳлӯ дошт хисрав холиқов ки ҳадафрас буд ва зарбаи ба бадани ҳариф равон кардаи довуд маҳкамовро мебинем. албатта дар бокс ҳама вақт фишор аст, ҳама вақт зарбаҳо ҳастанд. таваққуф қариб ки хеле кам аст. ҳолати клинч ва зарбаи ғайриқоидаи хисрав холиқов ҳам мушоҳида шуд дар инҷо. албатта мо он нафароне ки умуман ба варзиш таваҷҷӯҳ доранд ба хубӣ медонанд ки чемпионатҳо дар тоҷикистон умуман дар дилхо давлатҳо чӣ мазмун дорад, чӣ маъне дорад ва самараи он чӣ хоҳад шуд. на дар замин ҳаракат кардан ин аз ҷониби хисрав холиқов ғайриқоида буд ва инро ҳам довар ишора мекунад. дар пушти сар зарба задан иҷоза нест. вале акнун дар ҳолати охир бубинем ду зарбаи ҳук аз паҳлӯ хеле хуб буд аз ҷониби хисрав ва раунди аввал ба анҷом мерасад. ҳолати хеле муҳим ва бисёрам даркорӣ барои ҳардуин боксчӣ, чаро ки акнун дар ин ҳолат хеле чиз вобастагӣ дорад аз мураббиён ки тактикаро чӣ гуна роҳандозӣ мекунанд дар раундҳои баъдӣ. оғози раунди дуюм аз кунҷи сурх довуд маҳкамов аз суғд, аз кунҷи кабуд дастаи хатлонду хисрав холиқов.
агар ҳамон фосилаҳои наздик ва зарбаҳои қавие ки равон мекунад Хисрав Холиқов аз кунҷи кабуд онҳо бештарашон ба ҳадаф расанд, ӯ метавонад ки бештар имтиёзҳоро ҳам ба даст биёрад, вале аксари онҳо ҳамту зарбаҳои хушку холӣ ҳастанд. ҳолати клинч ба миён омад. солҳои қабл агар таваҷҷӯҳ кунем, бештар намояндагони шаҳри Душанбе ва вилояти Суғд бештар миёни ҳам дар марҳилаҳои ниҳоӣ рақобат мекарданд. ҳоло бошад аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, аз Хатлон ва дигар минтақаҳо нафарои арзанда аллакай пайдо шуданд, ки то ба марҳилаҳои ниҳоӣ мераванд. хоб, ишораи ҷеб аз ҷониби Довуд Маҳкамов аз кунҷи сурх ба як маротиба зарба ҳам мезанад бо дасти рост, аммо ҳадафрас нест. ва зарбаи паҳлӯ ҳук бо дасти рост ва ин навбат ҳам як зарбаи дигар бо дасти чап аз ҷониби Довуд Маҳкамов аз кунҷи сурх. акунун дар раунди дуюм каме дигаргунӣ ё суръати ин рақобат тезтару хубтар мегардад. албатта имтиёз гирифтан лозим. ба ҳамин хотир хаста гардиданд ҳарду, вале хастагии Хисрав бештар ба назар мерасад. зарбаҳои пай дар ҳамин ҷо аз ҷониби Довуд Маҳкамов ва як имтиёзи Хисрав Холиқов гирифта мешавад ба хотири ғайриқоида амал карданаш. инро ҳам довар ишора кард, муҷозот шуд. Хисрав Холиқов ба зарба ба бадан ба шиками ҳариф бо дасти чап бисёр мустаҳкам аз ҷониби Довуд Маҳкамов ҳолати часпиш ё клинч ба миён меояд. вақтам ба хотимаи худ наздик мешавад. дасти чап ду маротиба дигар зарбаҳои мустақим аз ҷониби Довуд ва раунди дуюм ҳам ба анҷом расид. як раунди дигар акнун то анҷомини рақобат ва ғолиб ҳам муайян хоҳад шуд. аз кунҷи сурх Довуд Маҳкамов, аз кунҷи кабуд Хисрав Холиқов. яке намояндаи Суғд, дигари намояндаи Хатлон 2. рақобат дар раунди дуюми сеюм хубтару беҳтар мешавад. ва аз зарбаҳои аз масофаи наздик равон кардаи Хисравро мебинем, вале кифоя аст барои Довуд Маҳкамов ки аз ана ҳамон равише ки аз оғоз истифода кардааст, пеша кардааст, истифода кунад. ҳолати часпиш ё клинч чанд маротиба шуд. албатта ҳамин ҳолатро довар ба ҳарду мефаҳмонд ва иҷро мешавад. зарбаи дасти чап мустақиман барои ҳариф меравад аз ҷониби Хисрав Холиқов аз кунҷи кабуд, вале Хисрав бештар ҳарифро медорад бо dastoни худ, ки чун медонем дар бокс иҷоза нест. зарбаҳои кросс ва ҷеб равонкардаи Довуд Маҳкамов аз кунҷи сурх бештар ҳадафрас ҳастанд, вале ҳолати клинч ба миён меояд. аз ҳар мавқеъ худро раҳо карда метавонад Довуд Маҳкамов. дар ин ришта бисёр албатта нозук аст гирифтани имтиёзҳои даркорӣ.
زیرا ضربه ها بیشتری وقت روانه میگردند، ولی گپسری آن است که هدف رس باشند. با دست چپ ضربه کراس از جانب واحد محکموف، داوود محکموف. و باز یک امتیاز دیگر از خسرو خالقوف گرفته میشد. این هم به خاطر آن عملکردی که داشت غیر قاعده. مجازات بار دوم با او روا دید داور. در ثانیه‌های پایانی ضربه های داوود محکموف بیشتر می شوند. پیوسته ضربه روان می شود. و باز یک امتیاز دیگر این حریف گرفته شد و با همین بعد از 3 مجازات وقت هم به انجام رسید و در این رقابت برتری خواه بر جانب کنجی سرخ است. همینطور داوود محکموف یا محکموف از کنج سرخ نماینده ولایت سوخت در این رقابت پیروز گردیده به مرحله نهایی رفت. خسرو خالقوف از دسته قتلاندو دارنده نشان نقره گردید در سال 2025 از چمپیونات تاجیکستان. مرحله نیم نهایی باز جفت دیگر در وزن 71 کیلوگرم شروع گردید. سلیم قربان محمدов از ولایت مختار کوهستانی بدخشان در اکران‌های ما و شما است. از کنج سرخ و حریفی و مراد جان اشورالیف از ولایت سوخت. داور در داخل میدان کامل لشکرов. Qurbonmamadov Salim, Jumhuriy Tojikiston. Kunji Kabul maydon, Ashuraliyev Murodjon, Jumhuriy Tojikiston. خب نیروسنجی آغاز میگردد. از کنج سرخ نماینده ولایت مختار کوهستانی بدخشان سلیم قربان محمدов از کنج کبود مراد جان اشورالیف یکی از مدعیان این وزن رقابت را آغاز کردند و در حال هر دو هم با فشار به یکدیگر نزدیک میشوند و ضربه ها را روان میکنند. ضربه مستقیم، هر دو هم مستقیما ضربه میزنند، هم جیب هم کراس. اشاره این مشزن ها در آغاز رقابت، ولی چندان نکنون هدفمندانه نه، تنها همون روان کردن ضربه ها اکثر وقت توکلی، ولی با ایستگی خواه نخواه خوبتر میشد این جریان. از کنج کبود چون گفته مراد جان اشورالیف تجربه خوبتر دارد و او یکی از مدعیان این وزن هم به حساب می رود. و با دستی راست دو مرتبه دیگر از کنج سرخ ضربه می زند قربان محمدov.
дар марҳилаи аввали рақобатҳо ҳар ду ҳам озод буданд. аз даври дуюм нерӯсанҷиҳоро шурӯъ карданд. аз марҳилаи чаҳор як ниҳои нерӯсанҷиҳоро шурӯъ карданд. Салим Қурбонмамадов Суҳроб Бурҳоновро шикаст дод дар даври чаҳор як ниҳои. Муродҷон Ашуралиев бошад, Саид Икром Амонов аз дастаи Душанберо ва ду маротибаи дигар ҳук зарбаҳои хуби Муродҷон Ашуралиев. бештар ана ҳамин зарбаҳои мустақим ё рӯпарӯ задани боксчиёнро мо ишора мекунем ва инро ҳам довар ишора мекунад ба кунҷи сурх ки бояд фаъолтар бошад ва рақобатро ҳам хубтар идома диҳад. зарба бо дасти чап, инам аз ҷониби Қурбонмамадов, ин аз ҷониби Муродҷон Ашуралиев аз кунҷи кабуд. Қурбонмамадов бештар дар дифоъ аст ва ду маротиба зарбаҳои хубро ҳам иҷро мекунад. Муродҷон Ашуралиев мустақиман ба сари рӯи ҳариф зарба мезанад ва бо дасти чап бисёр ҳуки мустаҳкам ва қисми аввал ё раунди аввал ба анҷом мерасад бо бартарии кунҷи кабут. албатта Муродҷон Ашуралиев خب تلاشی هر دو رو ما در راوند اول دیدیم که خوبتر بود. مرادجان اشورالیف بیشتر فعال بود و میگذاریم اکنون بر راوند دوم که یک بار دیگر یادآور بشویم که از کنج کبود نماینده ولایت مختاری کوهستانی بدخشان سلیم قربانممدov از کنج کبود مرادجان اشورالیف از سوخت. و ببینیم پای هم ضربه ها از پهلو هم با دستی راست هم با دستی چپ از جانب مرادجان اشورالیف پیوسته روان میگردد. این نوبت در پهلو و حالت نکداون رو هم به میان میارد. اینجا مرادجان اشورالیف از فشارهای پیوسته که داشت حریف را به نکداون میبرد و همینطور کامل لشکرов داوری روی میدان دیگر اجازه رقابت کردن نداد با سلیم قربانممدov از کنج سرخ و همینطور پیش از مهلت مرادجان اشورالیف توانست که در این رقابت پیروز گردد. اشورالیف مرادجان اشورالیف بسیار خوب هنرنمایی کرد، راهش را به دور نهایی برد. سلیم قربانممدov از دسته ولایت مختار کوهستانی بدخشان برنده نشان نقره گردید، معذرت برنجی گردید. خب با مرحله نیم نهایی وزن 75 کیلوگرم توجه میکنیم. از کنج سرخ شهابجان شکوروف نماینده شورنمای توبه جمهوری، از کنج کبود عبدالغفار وهابov از دسته ولایت سوخت با هم نیرو میسنجند. البته شهابجان شکوروف یکی از داوطلبان اساسی همین وزن به حساب می رود و حالا یک قدم دیگر برای راه یافتنش جهت قهرمانی باقی مانده است. این مرحله نیم نهایی است
و متوجه میشیم که چگونه بر مقابل حریفش رقابت میکند. خوب همه چیز آماده است. اکمل امیرزاده داوری روی گلیم امر میکند و رقابت شروع میشود. از کنج سرخ شهاب جان شکوروف از شهر نوی توبه جمهوری و از کنج کبود عبدالغفار وهابوف نمایندگی میکند ولایت سوغد را. دستانی دراز و انا همین موقعیتی که دارد شهاب جان شکوروف برایش امکانی بیشتر را هم فراهم می‌آورد. ببینیم واقعا هم تفاوت از حریف هست از جهتی قد و وزن و دستانی دراز. اون میتواند که از فاصله دور هم ضربه ها رو روان کند. جب با دست راست و ببینیم باز همون اشاره جب با دست راست و دست چپ خود را فکر میکنم آماده میکند برای دو موقع پیدا شدن و بعدا ضربه زدن. از کنج سرخ یک ضربه های سوس را روان میکند ولی هدف اساسی ببینیم ضربه بیشتر با دست راست است از جانب شهاب جان شکوروف نماینده شهر نوی توبه جمهوری. همون حرکت ها نغمه کنی ها یا که به هر طرف رفتن های شهاب جان شکوروف این خیلی خوب است چون به حریف امکانی ضربه زدن کم اندر کم پیدا می شود. چندان البته شدید یا سرعت رقابت خیلی تیز و تون نیست ولی ضربه ها روان میگردند. یک ضربه کراس از جانب شهاب جان شکوروف خیلی خوب اجرا شد با دست راست و این نوبت هم دست چپ خود را کمتر استفاده میبرد شهاب جان شکوروف ولی عبدالغفار وهابوف هم در چند حالت ببینیم ضربه ها رو روان میکنند ولی هدف رس نیستند. بدونی ببینیم بدونی دفاع یعنی دفاع کردن روی خود حرکت کرده ایستاده است شهاب جان شکوروف. یعنی این هم از حد زیاد باوری داشتن به خود و تا کدام اندازه پرقوت بودن حریف را البته امیدواند با دلپوری پیش می رود و ضربه می زند. ببینیم همین حرکت ها به هر طرف رفتن و یک ضربه ها رو روان کردن همین معلوم است که ببینیم خاصی خودی این شهاب جان شکوروف است و یک ضربه دیگر به بدن حریف می زند شهاب جان شکوروف و ضربه های آخر هدف رس نبودن و راوند اول به پایان رسید با ضربه های هدف رسی شهاب جان شکوروف. فکر میکنم این راوند و انجام رسید هرچند در بعضی حالت ها داشت امکانیت عبدالغفار وهابوف نتوانست. خب عبدالغفار وهابوف در مرحله اول آزاد بود. در دور دوم نوروز زبیروف از شهر دوشنبه را شکست داد و بعدا به اینجا آمد. خودی شهاب جان شکوروف باشد اون از دور چهار یگانه‌های رقابت ها را آغاز کرد بر مقابل علیم جان نظرف و او را شکست داد. راهش را با مرحله نیم نهایی هموار کرد. راوند دوم آغاز می شود. بار دیگر یادآور می شویم که سرخ پوش شهاب جان شکوروف است از شهر نوی توبه مرکز. کبود پوش از دسته شهر دوشنبه عبدالغفار وهابوف از معذرت از سوغد عبدالغفار وهابوف. ضربه های پای در پام با بدنی هم دیگر میزنند. اشاره جب با دست چپ از جانب وهابوف
ولی ضربه نمیزند، فقط اشاره میکند. این نوبت کمی ضربه سوس هم باشد. با دست چپ روان کرد وهابوف. و اکنون بالاخره توانست که یک ضربه مستحکم از پهلو یا هوک روان کند. وهابوف از کنج کبوت و این نوبت از سمت راست ضربه دیگرش هدف رس است. اکنون در راوند دوم دو مرتبه به حریف اجازه میدهد شهاب جان شکوروف که ضربه های مستحکم روان کند. اشاره جیب و این هم با شکم به حریف یک ضربه روان کردنی بود، ولی باز از فکرش گشت شهاب جان شکوروف و نسبت به راوند اول اکنون با آهستگی به سمت دیگر می رود. فاصله رو دورتر می برد شهاب جان شکوروف از کنج سرخ. با دست چپ دو مرتبه دیگر ضربه مستقیم. همین ضربه کراس که با قسم بدن زده می شود بسیار خطرناک است اگر هدف رس باشد، چون همه وزن بدن همان طرف و ضربه اجرا می شود. ولی ما ضربه کراس رو کم در کم می بینیم، بیشتر جیب اشاره می شود و از پهلوها ضربه زده می شود. اپرکورت انقریب ما در جریان این رقابت ها کم در کم مشاهده کردیم. چندان سر و سیمه نیست شهاب جان شکوروف. آرامانه تاب خورده و هر موقع بعداً ضربه خود را روان میکنند. راوند دوم هم به انجام رسید. در راوند دوم نسبت به راوند اول یکم فعال بود. عبدالغفار وهاب بعد از تماشای همین جفت نیم ساعت تنفس اعلام کرده می شود. خب دو راوند هر دو مبارزه بردن در وزن 75 کیلوگرم مرحله نیم نهایی. اکنون یک راوند دیگر باقی ماند که این خیلی مهم است، مخصوصا برای کنج کبوت. عبدالغفار وهابوف از ولایت سوخت، ولی تا کنون هرچند ضربه ها رو روان میکند از مسافه نزدیک، ولی موفقیت فکر میکنم بیشتر بر جانب شهاب جان شکوروف است. راوند سه آغاز میگردد. شهاب جان شکوروف سرخپوش شهرنوی تابع مرکز، کبوتپوش عبدالغفار وهابوف از ولایت سوخت. اصلا بیشتری نفرانی که با مرحله های نیم نهایی راه میابند از نمایندگان ولایت سوخت یا شهر دوشنبه می باشند. و حالا توجه میکنیم که این نریسانجی تا کجا صورت میگیرد و نتیجه نهایی چی می شود. بسیار حرکت ها و موقع خوب رو هم اشغال میکند و ضربه ها رو پای هم روان میکنند هر دو، ولی با دست راست حرکت کردن شهاب جان شکوروف بیشتر است. از سمت پهلو میخواهد ضربه زند، ولی بیشتر جیب یا کراس را استفاده میبرند هر دو. حالت کلینچ و دوباره هم اشاره میکند که باید سری خود را بلند کنند هر دو و بعدا رقابت نمایند. در دو راوند قبلی شهاب جان شکوروف بیشتر فعال بود. این را هم البته از جریان مشاهده کردیم. و اکنون راوند حل کننده را چگونه سپری میکند. او از مسافه دور به مثل همون راوند های پیشینه حرکت میکند. وابستگی دارد از دستان درازش پیوسته ضربه میزند، ولی این نوبت یک اپرکوت رو هم استفاده برد وهابوف، اما چندان هدف رس نبود. ما در آغاز این رقابت هم اشاره کردیم که ببینید شهاب جان شکوروف
анқариб умуман дифоъ намекунад рӯи худро. дилпурона пеш меравад ва зарбаҳоро равон мекунад. Зарбаи дасти рост мустақиман аз ҷониби Ваҳобов аз кунҷи кабуд ба ҳадаф расид ва зарбаи паҳлӯ ба шикам зарба мезанад. Шаҳобҷон Шукуров ҳолати клинч як лаҳза ба миён омад. ва зарбаҳои пай дар пай аз ду тараф аз паҳлӯ хеле хуб равона гардид аз ҷониби Шаҳобҷон Шукуров. бинем оромона бидуни дифоъ пеш меравад Шаҳобҷон Шукуров. ин албатта агар рақибони пурқувваттару таҷрибадортар бошанд аз ин фурсат хеле хуб истифода мебаранд ва зарбаҳоро хуб равона мекунанд. раунди сеюм ҳам ба анҷом расид, раунди ҳалкунанда. خب متوجه میشیم قرار نهایی داوران را. در این آوازهای بولیویا با شهابجان شکوروف از شهر نهایی تابع جمهوری از کنج سرخ پیروز گردید، به مرحله نهایی رفت و عبدالغفار وهابوف از دسته سوخت با گرفتن نشانی برنجی مشرف گردید. خب اکنون ما در اینجا با شما خیر خوش میکنیم دوستان ارجمند. من سوربون میسایف با شما بودم و این رقابت ها را برای شما شرح دادم. دوستان ورزش باشید.